خدا کجا شد اینقدر دیر کرد؟ این دختر نغمه میکند ده؟ ана ҳамин хел ҷаҳонгирҷон, боз ҳаму ошнот мода як ҳафтаина дар кор аст. акмат чӣ хелтуда бафаҳмон тахадеда духтари ба ақл охой бай вақт шуда ина худат медонӣ ки байра вақт шуда мошин зад бари камакат ақлаш дар ҷош набуда ту гапи мана мегирӣ оҷу мардак ақлаш дар ҷошай ақли солим дора мошин харидай о такси таксалат када гашта дар мишаҳр о гапи мара дига ки ҷо мегира ина худ дар духтари ба ақл фикр кина дига гапи мара ва ки ҷо мегира оҷу вакор рои худ шай ӯ ба зиндагӣ худ шай ӯ мошин гирифтай таксалат када гаштай дига гапи мара ки ҷо мегира ӯ бургака бо гапаш яктар ӯ гапша ту тана мекана ҳеҷ вақт дига ки ман дига қати авлод сар ба сар шидан намехоҳам ман чӣ хел бо мерам ман намегӯм ки ҳамхелӣ манам як коре ки ҳал намеша ана мекора ҳал намеша бахшиш нам хай ягон илоҷ кун. дига чӣ илоҷ кунам охӣ дига тамом инами ман мурдагиём тамом дига гапи ман бояд умуман намегзара ина ман мурдагиём тамом ин масъалада дига метавонӣ дига қати ман гап назанӣ тамом хай илтимос асҳалҷон нагӯ ки ман ин корта ҳал кардан наметавонам ман асалҷон нагуфтам ман илтимос гуфтам асҳалҷон нагуфтӣ не ман хай гирипам гапта дига хел фаҳмидам ҳамин иш қалби гап ки ман ин кори хита буд кардан наметавонам инами ман ку инами ман мурдагиём тамом гапи мара умуман намегирам умуман намегирам ина ман мурдагиём тамом хай ҳама хел мегӯ ягон илоҷаш нест ман чӣ илоҷ мекунам ҳар гуфтам ку ӯ гаргака гапаш якта ӯ гапи ӯро то ҳозир ҳеҷ кам такадагӣ нест вай не гапи момаша мегирад дига не гапи мара вай зиндагӣ худ шад ягон хизмат боша ина магазини мода ягон нежни билё мегирӣ марҳамат чӣ ин рағбатномаи мо барои кори буркардагӣ мо насиб бошад мақсадаи дигаша пагада телефон мегузаронум дар кор набуда гухӣ чӣ бои хеле кади ту ака мо ту нав ҳамкор нестем чанд сол шид кор кардистем ухӣ дар кор набуда ай дудам рои мондагиша бо дар телефону парту хай сари масъала бем чӣ гуфтестави ту ошнота ухӣ гургака гургака ӯ барвақт намеги ки охи ман гургак ман ҳамин гургака ку зада мегирим ёро ту як бор барои ман гап намезани ки гургак бода дар кора чанд қайма дар корайтона як ҳафтаина як ҳафтина арӯса ҳафта мебарем иншо хай як ҳафтина мебарем як моҳа мебарем як сола бубарем иншо ин об тумуш кардам як сола бубарем иншо ки гуфт ки гургака як гапиш дута намеша оли ман намурдам мо фаҳмидем ки ҷоҳонгир мурдад касе ҳамин гапа гуфтай ку миёрам дар пеши накалени мегирта вале ман мурдагӣ нестам ман зиндаём ҳамин гургака як гапаш дута нест ки мега ҳамин гапа як гапаш дута намеша ман ку лағат чап карда мегирим миёрам пеши ту тамом корот ҳал гуфти ярӯза дар корам ҳафтина дар корам пагада ярӯза дар кора гуфтиам парво накун кор ҳалай میتونم درم شد خشم گپ زدم بگیرم خیلی دلش نیست خیلی فوی کارو چپ فقط ما رو انتظار شد رحمتی کلام مایلاش جواب فقط ما رو انتظار شد خیلی یکی ولی خب همین پاراخوری ریاکاری میگن خوب نیست خب پلی کلام 500 تومن چی خیلی نمیگیری دو دانتا باید میگن دو دانتا بگیر زدانتا بگریز هر که دو دانتا چی خیلی نمیگیریم این ریسک خیلی نصیبه насиба ро пеш по кардан накор нест гургака ки зан задан накор гургака вирус ҳозир хапас бега меша биги ҷора тоза ку теск
дӯстмурод бо чӣ мегуфта боша? Ай. ассалому алайкум. Акаҷон, илтимос зудтар аз ҳамин ҷо равем. чӣ? Илтимос зудтар аз ҳамин ҷо равем. ма медонед чӣ апа, ҳозир ма вақти танаффусӣ дорам. ма бояд хӯроки шабона рӯзина истеъмол кунам. ба дертарак мерам. ма ҳозир рафта наметонам. шӯхӣ мекунед? илтимос маро аз ҳамин ҷо гирифта баред. шумо таксистед кӯ? ма таксиам, медонам, неки барои зуд рафтан ма вақт надорам. агар вақт дошта бошед, хай бесен, ма ходдог ма мехӯрам ба мерем. ман вақт надорам. илтимос акаҷон маро аз ҳамин ҷо гирифта баред. форат бест, нафорат бира. ихтиёр да дастат. намеравед? Не. аниқ намеравед? Не. нӯи тормоз. рост мегӯй. пом да тормоза. акаҷон, илтимос маро аз ҳамин ҷо баред. аз ақиби ман касе меояд. ма тормозам ку бира ягонта скорост, бира ягонта газ шабём. ман намерам иҷо. агар ҳозир ман фароям, вай мардак маро мебинад. бо пули кира дизидӣ? мардак барои чӣ тира кофтеса? ман пули ягон касро надузидам. ман намедонам вай чаро аз дунби ман меояд. ма аллакай ходдогма шикастам. ман як ходоки нав мехарам шумода. чанд қадар ки хоҳед ҳамон қадар мехарам. фақат зудтар аз ин ҷо равем. акаҷон, акаҷон, илтимос, илтимос аз ҳамин ҷо равем. илтимос акаҷон маро баред. хай майла. намемонанд та чӣ ба азур бихӯрӣ. ай, тирезаро чаро кушодед? тиреза равӯй кади мошини хидмаё химон я ҳавои тоза нахо дар ҳамин хунукӣ тирезаро кушоед. که شوفی هذا جالب شو مرة يا باشا شو الصالح شو مرة يا باشا جگر تابخرم همون لبای جشن ҳей ака, ман ба шумо гуфтам ку ман бо шумо вақти шиштан надорам. мара дар хона апам интизорай. агар ман медонистам ки инҷа чунин ҷоай, ман дар ҳаётам инҷа намеомадам. фаҳмо? اولی به تاری سروسیما کشو میره یا بچه دراو میره چکو میکنه تو اروندанда илтимос рафтем. اولی ما گم ابو نکردم تو کشو میره балғозанад. تو چی قد سروسیما اول میره خشنو نگاه که بایا فکر که اولی میخوای برای یه عدسی بومش خلاص نمیخوری یا بچه ба ман дер шуда истодааст. ман гуфтам ку бо шумо вақти суҳбат карданро надорам. ман фикр намекунам. илтимос аз ин ҷо равед. вақти маро беҳуда нагиред. میره بود گناه چی میشوه بچه تری نمیشوه ака, ман ба вай дугонам умуман кор надорам. вай ақлаша хурд аст ки дар ин хел ҷойҳо бо ин хел одамо мешинад. илтимос дастатона гиред, мо равем. илтимос. حالا به یک منوت بست نامه اکای تاکسی به استودی تنجی اکای تاکسی یاد اکا نهره دیگی نهره بگیز نشده کرنسته از سلاکه کو از سلاکه مارا همه شاید تو روزا تو لوبی جورا میده میگیری میبریم مرا بینی گوری فهمیدی؟ گب نیست بچی در کار نیست بچی در کار که نباشه
بنا سلام بارک یا سالی ترانکا گاب نیست باکی تو جوی بگا درون میبارم رمکر همه بارش کن همه دیگه لبوی جوی بگا کمی بارم شه گاب نیست اصلا خیت کردی کاروچی باید نام بزنه قبول های قبول انترش کن مایلا کبوشی ها خب Hayka aka جون iltimos. مایلا میریم I tried to escape, but diarrhea. Anaknun anik raft. Aka جون یگونجا همینجا ایسته. چخه؟ کجا؟ یگونجا ایسته. آن همینجا. میشود. همینجا؟ آن همینجا. انیق؟ ها انیق همینجا دمان کنید. ها گفتی زرفشان میریم کو؟ نه ظرفشان نمیروم همینجا ایستید. اینا؟ تشکری زیاد اکا جون. اون طرفش رو با اتوبوس میروم. اکنون پولم رو دهید. گفتم که اون طرفش رو با اتوبوس میروم. چی؟ پولم رو دهید. خونه ما اونقدر دور نیست. دو ایستگاه اون طرف است. من میتوانم با پایهای خودم بروم. شما رو تشویش ندهم. چی فکر میکنید؟ پولم رو دهید به شما روی سفید؟ شوخی داری؟ چه خیلی شوخی؟ چطوری پولی تو؟ حاضر اکا اون مردک پول داد. گمان میکنی که من ندیدم؟ چی فکر میکنی که من کورم؟ پولی تو؟ پول مل نیست هایت دا چه خیلی پول نیست؟ حاضر اکا $100 رو برای من دادن تا. گوش که پول مل نیست هایت دا چه فهمیدی؟ مردک مرا پلا داد فتاکی مردک مرا پلا داد فتاکی همین باکی جورا میخواه با هم جورا با مرا گفتاکی دجز دچی نته مرا نگفتا که اگر نرفت بگردون پول شبته چه خیلی نمیدهی؟ وای مردک او سوما به خاطری من داد. به خاطری که من در ماشین شما شیشتم. ای سببی که من در ماشین شما نمیشینم و با پای خودم خونمون میرم. شما باید پولا به من برگردونه دهید. نمیفهمی؟ من با ماشین شما رفتن نمیخواهم. هی چشمکی منو چشمکی تو نکن. پولا ده دیر شد. چه خیلی دیر شید؟ ای خدا شما گپا نمیفهمید. من گفته ایستادم که دیر شده ایستاده است. دیر چی خیلی دیر شید؟ آنا همین خیلی دیر شد. خیلی دیر شید برا؟ چی؟ تو پولی منو گردونده دادنی نیستی؟ ای دختر گوش که من تی در روی سفید من تی اگون خیلی پل مل گرفتگی نیستم دوا چه خیلی پول نگرفتی؟ چه خیلی راهی سفید؟ وای مردک پولا به خاطری من داد. او مردک ما دا پلا دودگی ایکو تو ما دا پل ندودای ما ایت پل گرفتگی نیستم با او مردک مرا نگفته که تونی میره هر رفت من که پل شب گردون بتش مرا گفته که همین بگی با که جوی میخواه با همون جرابا تو نروی ای پرابلم ای من نیست ایتی را خوش رو بدون دردی سری من نکی تاری کروتا با همین خمه رفته تمام اگرنه دیگر از بور زیوتی نکه یعنی گفتنی که پولا نمیتی ها؟ نیست ای پول مول ما ایتی اگون خیلی پول نگرفتم برای همون مردک فایرود که من دستی همون میتم نوی نخال رحمت اشمو یاد گرفتیم با مرا دیر چید گفته ای جمعه شینی میخری او جمعه شینی میخری شکمت سر شید میگی میخیز میرم تکیرا فریو میکنی دامای تاری گپود نمیگذارم فهمو یادت است سینیو مرده گفتی که اگر در کار شد تا سهر میگردونم همین خیلی نه؟ میگردونم گفتم هوا بایود مای میگردونم هوا نکن پول مول نیست پول نگو گپ نیست مایلش اگر دلانه پرینسپی باشد پس همین خیلی میکنیم هایکو رفتیم میتوانی رویم من آماده‌ام چه؟ آنا همین خیلی های کن کجا؟ هایکو رفتیم دلانه پرینسپی باشد پس همین خیلی میکنیم میتوانی رویم من آماده‌ام هایکو رفتیم مایلا مادم فرقش نیست میرم کدوم سبرا؟ راست رفتن گیره درست خیلی رفتیم
دقیقا شهر را تماشا کنیم. فرشته ای آرزوهامی خواهی نخواهی در دلتم دایم جایی آیی نه آیی فرشته ای آرزوهامی خواهی نخواهی در دلتم دایم جایی شین رفتیم آخیر. گیجو تمام. نمیشونوی شین رفتیم شد گذراندم. تو چی گفتنی یا برای شد گذرونی هم قومدی؟ نه حاضر درونی شهر دا یک چند بانکاماتوی دیگر می رویم یک چند آدمی دیگر دا شد می پرتویم رفتیم. برای 5 سامانی پلیت. بس کن شین. برای یک شوتی 5 سامانا را گذروندن تا همین قره مرا آوردی و تو میدونی که من چند سامان در اینجا بنزین پر کردم. نه آخر من دا فرقش چیه که تو چند سامان دا بنزین پر کردی میفهمی؟ خای بیا مایلش گبزه با کجا میره؟ پرینسپا و لیستو تلفونی کیا؟ ایستو با من زنگ میزنند. الو سلام مونیسا چی خیل تو؟ سمیر تو مرا نشناختی؟ این من سمیر نامم رو کمتر خوشروتر گیر. علیکم بر سلام من خوبم رحمت. مونیسا تو حالو هم مرا نشناختی ها؟ ها سمیر من شناختم گوش میکنم. رحمت ساز خوب تو در کجا مونیسا؟ چخیل من در کجا؟ در دوشنبه من در درون یک تاکسی به خونه رفته ایستادم. چی بود؟ هیچ چیز نه. امروز شب 25 دکمبر. میدونم خیر چی؟ چی خیل خیر چی؟ تو یکم کار داری در این شب؟ چی کار میکنه؟ یکم کارش معنی نداره. نه من یکم کار ندارم. آخر پگاه من بروسیه و عروس نمیروم. ها با یادت هست تو خودت با من گفته بودی که پیش از رفتنت مرا بوی شناس کن و من هم تو را با دوست داشته خودم شناس میکنم. نامی دوست داشتهت سهراب بود چی بود؟ ها بله یادم هست. یعنی امشب باید ما وا میخوردیم. بله نو به خاطرت اومد چی بلو؟ آها ها نه آخر نه به خاطرم هست. حاضر من یک به خانه میروم لباسایم رو عوض میکنم و به تو زنگ میزنم. عموما بعد ما در کجا وا میخوریم؟ گوش کن مونیسا بیا این طور کنیم. بیا خوبترش در یکم طربخانه؟ بله طربخانه باشد طربخانه به من فرق ندارد. به کجای گویی به همانجا میروم. تو مرا منتظر باش میلش. خیلی من یک حاضر زنگ زده میپرسم. خب میلش کنی در کدام طرف خونه شینیم بدتر پس به تو زنگ زده جایش رو میگویم. میلش فهمو نغزمونی میلش تو علاقه. انا امشب من باری آخر با سمیر وا میخوردم. لیکن اول سر و لباس رو تغییر دادن لازم. انا بعد من با سهراب عیش و نوش کرده میگردم.
ай худоё ман бояд ба ӯ занг занам ва огоҳ кунам ки во мехӯрем. илтимос телефонатро бардор. намебардорад. кани як бор дигар занг занам. суроб ҳақалан ту маро напарту дар ҳамин вақт. алло суҳроб. Абай Муниса. суҳроб барои чӣ телефонатро дарав намебардорӣ? Ман бо тутунам штаги будам, нафаҳмидам занги туро. ту ба ман дар корӣ. ту ҳоло дар куҷоӣ? ман аз наздикӣ. Ту худу дар куҷоӣ? ман аз пеш омада ҳамашро ба ту мефаҳмонам. акнун ту гап зан ки дар куҷоӣ. ҳей шустри. ҳа мерем. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. ана акнун рост ба тарафи садбарг рон. барои чӣ? барое ки мебошад. гапро зиёд накун, ҳайку рафтем. намеша аввал дар ягон ҷо даромада ягон чӣ хӯрем баъд равем? ҳозир ба як ҷо меравем. ман дар он ҷо кор дорам. ту бошӣ он вақт метавонӣ дар кӯча ягон чиз бихӯрӣ. ист худамро фасон кунам. ҳа алло. алло муниса чӣ хел ту ҳама соз шукр. худа чӣ хел ола? соз раҳмат. мо имшаб ҳамакаса ҳамроҳи духтаро ба хонаи самираи но рафта истодаем. шабнишинӣ гуфтанд. кане пурсам ту ҳам меравӣ ҳамроҳи мо? не ман имшаб ба ягон ҷо рафта наметавонам. шумо ҳамакаса ба як хона рафта чӣ кор мекунед? худчон занг зада гуфтанд ки биёед ташкилӣ аст мешинем ва имрӯз зиқ шуда будааст. хайр гуфтам ташкилӣ бошад пас чаро не? барои ҳамӣ биё ту ҳам равем. боварӣ дорам ки зиқ намешавем. хайр я фикр кун биё равем. не ман наметавонам. ҳозир кор дорам. охир чӣ хели кор? вақти корият ким кайҳо буд шудагӣ? дар хотир дорим ман ба ту гуфта будам ки охирон бор бо самир во мехӯрам. ана ҳамин шаб охирон шаб аст ки бояд бо ӯ вохӯрам. як бора арӯси навёфтагиашро мебинам. фаҳмо вай бо арӯсаш меояд. ту чӣ? ман ҳам бо дӯстдоштаи худам меравам. ту дӯстдошта дорӣ бо? вай ки аст ки ман намедонам? о чӣ хел намедонӣ? суҳроб чӣ? суҳроб ҳамкорад? ман намедонистам ки шумо якдигарро дӯст медоред. ман хаёл мекардам ки шумо танҳо ҳамкоред. не ту ҳоло бисёр чизҳоро намедонӣ. ту ҳоло дар куҷоӣ? ман ҳоло дар даруни таксӣ. дар кадом таксӣ? гуфтам ку дар даруни таксӣ. аҷоиб гап мезанӣ. дар тоҷикистон 1000 таксӣ аст. ман аз куҷо медонам ки ин кадомияш аст? ба худо фикрҳои аҷоиб дорӣ, гапҳои аҷоиб дорӣ. лекин медонӣ чӣ? худованд ба ман имшаб таксӣ бепул дод. ҳамин таксие ки ман дар он саворам то саҳар барои ман бепул хизмат мекунад. духтароне ки шабона дар таксӣ мегарданд ҳама медонанд ки ваё чӣ гуна духтаранд. акнун худованд худаш туро ба раҳи рост монад. мегӯянд ки духтаре ки як бор ба ин роҳ рафт баъд рафтан мегирад. ту медонӣ инро? эй девона, ту чиҳо гуфта истодаӣ? ту чӣ маро намедонӣ? аниқтараш пули ин таксиро доданд ва ӯ то саҳар дар ихтиёри ман аст. куҷое ки хоҳам мебарад. хайр майлаш бисёр асабонӣ нашав. бигзор гапи ту ҳоло ба назди самир рафта истодаӣ? не ба назди самир нарафта истодам. аввал бояд ба назди суҳроб равам, ҳамашро ба ӯ фаҳмонам. баъд ба хона баргашта меоям, либосҳоямро тағйир медиҳам. баъд ба тарабхона худо хоҳад дар он ҷо бо самир во мехӯрем ва ростчавандаи ӯро мебинам. фаҳмо баъд суҳроб розӣ шуд ки бо ту равад? розӣ шуд? ин чӣ гуфтани гап аст? албатта розӣ мешавад. ҳозир ман ба наздаш рафта истодам. аз наздик рафта ба ӯ ҳамашро мефаҳмонам. баъд ману суҳроб ба тарабхона меравем. боз чизе шуд нашуд ман ба ту занг зада ҳамашро нақл мекунам. фаҳмо
майлаш лолаҷон, хайр. хайр майлаш. салом салом Муниса. суҳроб, чӣ хел? ҳа ту барои чӣ маро дидан мехостӣ? суҳроб, дар хотир дорӣ, ман ба ту гуфта будам, самир гуфтани як бача дӯст доштаам буд. 1 солу чанд моҳ пеш буд, дар хотират ҳаст? ҳа ба ёдам омад. баъд чӣ? ана ҳамон, ман бояд бо ӯ имшаб вохӯрам. қариб 1 солу чанд моҳ мешавад ки ман ӯро надидам. чанд рӯз пеш бо вай дар инстаграм ҳам суҳбат шудам. вай ба ман гуфт ки ӯ дӯст дошта дорад ва мехоҳад ки бо ӯ хонадор шавад. хайр, ман ҳам дар ҷавоб гуфтам ки дӯст дошта дорам. баъд вай ба ман гуфт ки пагоҳ бояд ба шаҳри Москав паранд. хулоса ӯ ба ман гуфт ки биё якҷоя дар тарабхона во мехӯрем ва ту маро бо дӯст доштаат шинос куну ман туро бо дӯстдоштаи худам. хай беҳтарин ку. бахти худро аз даст надеҳ. рафта бо ӯ аз қафои кор шав. медонам беҳтарин, ман ҳам беҳуда вақтамро нагузаронда истодам ку. ман ба ӯ гуфта будам ки ман ҳам дӯст дошта дорам ва номи дӯстдоштаи ман суҳроб аст. ана акнун ту гуфтанӣ ки ман қайти ба назди Самиравам? ман фикр мекардам ту маро дӯст медорӣ. бале, ман туро дӯст медорам, ту ҳам маро дӯст медорӣ. агар ки дӯст намедоштӣ ин қадар вақтро беҳуда якҷоя намегузарондӣ. гапи ту рост Муниса. доимо да ҳама кори ту ма да бард ҳастам. лекин ин маънои онро надорад ки ман туро дӯст медорам. ту инро фаҳм. Муниса, ман вақти зиёд надорам, ман бояд бирам. мебахшӣ Муниса, мара дӯстон занг задистам, ман бояд равам. пага дар ҷои кор мебинем та, окей? алло дӯстам. чӣ хел? уф. ман барам як дампами мошинма бинам. алло Муниса, ҳа, гӯш мекунам. чӣ хел ту? охир корҳо чӣ хел шуд? вохӯрӣ бо Самир? ман ҳозирашда зинда, лекин корҳо буд нашуд. барои чӣ буд нашуд? нашуда. охир барои чӣ буд нашуд? кани гап зан? барои он ки суҳроб тамоман дигар одам будааст. зиқ нашав. охир вай суҳроби ту маълум буд ки аз аввал ту ормӯз аст. барои ҳамин ҳам аз вохӯрият мемонӣ? охир ман худам танҳо чӣ хел меравам? суҳроб намеравад. барои вай бу бачаҳо шиштан муҳимтар будааст. хайр майлаш. ту ба умеди суҳробат нашуда аз қафои мақсадат шав. бо плани б. план б? чӣ хели план б? ин чӣ гуфтани гап? девона, ҳар як одами мақсаддор бояд плани б дошта бошад. агар хоҳӣ ки ҳатман ба мақсадат рафта расӣ, ту бояд ки план б дошта бошӣ. план б яъне чӣ? яъне суҳроб ки нашуд дигар одам, лек мақсади як дар ҳамон ҷо будан. ана суҳроб дигар одам будааст набудааст, вайро дигар рӯз маълум мекунем. айни замон бошад ҳама таваҷҷӯҳ ба мақсадат. Муниса, ту ҳамаи мақсади маро фаҳмидӣ ё не? лола, ба хаёла ман туро фаҳмидам. охир ман план б надорам. хайр надорӣ? ҳозир ташкилаш мекунем. кани бигӯ,
мо қариб 1 соат вақт дорем лола. ин хел бошад гӯш кун. медонӣ мо чӣ кор мекунем? мо ҳамроҳи ту ягон бачаи дигарро суҳроб гуфта бо ту равон мекунем. агар 1 соат вақт монда бошад, мо бояд саросема аз пайи ҷустуҷӯи бача шавем. ман ҳозир ба муроҷони ҳамкорам занг зада бинам чӣ? ба фикрам муроҷон дар хотират ҳаст охир. ба муродҷон? ҳа майлаш дугона, кани як занг зада бин. ҳа майлаш. чӣ ҳа майлаш? ман ба муроҷон занг зада мебинам. ту чӣ? ман чӣ? ту ҳам ягон каси дигарро бин охир? ё ҳамин хел мешинӣ? ҳа дуруст, ман ҳам ягон ҷои дигарро дидан мегирам. майлаш хайр. э лола, ман дар ин ҷо ягон касро аз куҷо меёбам? охир ман дар ин ҷо ягон касро намешиносам. ҳа вая ғайбата гапта тамом кардӣ? ҳо тамом кардем. хай мерем табоша? ҳо лекин исто, кани як бор тоб хур. ҳа чӣ хеле? дар ҷоят гирд гард. гирд гард. гир гарду? бия охир. хайр мешавад аз ночорӣ. ҳа? мешава? чӣ мешава? гӯш кун. ту бароям як хизмат мекунӣ? агар ту ҳамин хизматамро кунӣ, ман дигар маҷбур намекунам ки ту маро ба ҳар ҷо гирифта барӣ. лекин агар хоҳиши маро иҷро накардӣ, ман маҷбур мекунам ки тамоми шаб дар гирди душанбе гир гардонӣ. фаҳмидӣ? хай майли, кани гӯй, чӣ мехоҳӣ? хайр, ту худат фаҳмидӣ ки суҳроб бо ман ба тарабхона нарафт. яъне ки ягон кас нест. анакнун ту бо ман меравӣ, нақши шавҳаршавандаи маро бозӣ мекунӣ. гӯш кун, каме дар он ҷо меистем ва баъд ту маро гирифта ба хона меорӣ, баъд ба ту ҷавоб. ҳоли бест, ма тра дуруст фаҳмидестам. ма қатъи ту мерам, ба тарабхона мешинам, лекин ма уҷа ягон каса намешиносам. о боже мой, и чӣ рӯзи сахтай барои ман. ту чӣ гуфтанӣ ки ту арӯси маи, ма шавҳаршавандаи ту? ҳа, ту хурсанд шав ки роли шавҳаршавандаи маро бозӣ мекунӣ. ту худта ягон бор дар оина дидагӣ? ту дар руд ягон маска кашидагӣ ё ки худованд худаш рӯи туро ҳамхелӣ кардагия? чӣ хел ба оина нигоҳ кунам? ягон ҷом ягон камбудӣ надорад. агар ман маҷбур намешудам, ҳеҷ вақт ин гапро ба ту намегуфтам. ман ин гапро аз маҷбурӣ гуфтам, лекин ту барои ин бояд фахр кунӣ. майлаш, ма ба як хотир розием ки ҳамин ту тезтар дафт шавӣ, ма ҳамин рӯи хунуки туро дига набинам, ки давлени боло шидестай. майли, ма розӣ. биши рафтем мошинда. бешӯхӣ? ту розӣ? ҳо, ман розӣ. ин тавр бошад зуд меравем, вақт кам аст. ҳоло ист? аввал ба хонаи ман меравем. ман либос иваз мекунам, баъд ба хонаи ту меравем. ту ҳам ягон чизи соз пӯш. майли, рафтем охӣ. мегӯй бурӯ кандагӣ дар тани ма боша. алло, муниса, ман ба муроҷон занг задам. гуфт ки дар хонамон меҳмонай, ма ҳоли омадан наметонам. баъд ба ҳикмати ланг занг задам. бекор будааст. даррав розӣ шуд. бовар кун. ҳикмати лангаш кӣ? ҳамсояи мо чӣ? як поша гов ҷиқидагиай меланга ку. лола, барои хизматҳое ки ту барои ман карда истодаӣ, ман хеле миннат дорам. лекин барои ман на ҳикмати ланг, на ҳикмати соз ягонташ дар кор нест. мақсадат аз ёдат баромад? лолаҷон, ман туро фаҳмидам, лекин ман аллакай одам ёфтам.
ҳозир бошад ба хонаи ту омада истодаем барои либос иваз кунӣ. юфтӣ ки аст вай? ман ӯро мешиносам. ту ӯро намешиносӣ, ман ҳам худам ӯро намешиносам. ака, номатон чӣ буд? ҳа, номи ман Али. Короткиш хати Алишер. кадом алишер? алишери даҳанвоз? алишери даҳанвоз? Не, ин умуман дигар алишер. даҳанвоз не, гуфтам ку пой ҳам дорад, даст ҳам дорад, камбудӣ надорад. алишер худат гап зан. ма помам дар ҷошай, дастмам дар ҷошай бугу ягон камбудӣ надора ӯ? Не, ягон камбудӣ надорад. ҳам пояш дар ҷояшу, ҳам дасташ, ҳама чизаш дар ҷояш, ягон камбудӣ надорад. бугу кам зал мерава бугу? машқи ай бугу тананай кам зал рафта машқ мекардааст. бугу духиёй 25 сума мезана бугу дандоношо ҳар сар мешува бо найтари овқати неа паста қати мешува бугу бо нау ҳар шавку. духиёи ту ба мо чӣ дахл дорад? даҳанта ба шотка мешӯй, ба об мешӯй, ба чизе мешӯй, ба мо чӣ дахл дорад? ба ҷои гуфтагӣ мана тез ронед ки дер шуд. охир вақт гузашта истодааст. муниса ту ай куҷо фаҳмидӣ ки вай дандоноша алло лола, овозои ту канда омада истодааст. ҳоло аз пеш меояму суҳбат мекунем. ҳамон куртае ки ман ба ту гуфта будам ки дар тараф хонам мепӯшам, ҳамонро омода кардӣ? кани ман омада як чен кунам ку мешавад? майлаш хайр, омадан гир, баъд аз пеш суҳбат мекунем. майлаш хайр. бача, ту пешата нигоҳ ку, боз ягон каса назанӣ? Не, гапи ту рост. вай просто мара гапи пас заиста буд, барои нау қа гуфтум ба охир нау шоткамам ку ай садбар харидагим ай навтари дуруни бозор ай дуруни аробоо неа. шоткамам шоткаи қиматай. ҳа шуд фаҳмо. ту зури ин тараф гард. ҳамҷа гардам тоуш бутам. ҳаминҷа гард. майла хоб ина ози. ба мешинам та занака ждат када. омадӣ? ай либосота дига накадӣ ку? ман куртара чен кардам, ман да туғрияй. ҳозир мерем рост хонаи шумо, майлаш? охир то вай куртаро дарзмол карда дуруст мекунад ки ту мепӯшӣ. барои ҳамин аввал бӣ ба хонаи шумо равем. он гап нест. квартира аганем? майлаш ҳай кун. рост ба хонаи мо? барои чӣ? чӣ хел барои чӣ? ту худат намефаҳмӣ? ту чӣ хел одаме ки намефаҳмӣ? ман худам фаҳмидам. вай муниса, медонӣ чӣ? ман та аввал мехостим як чиза пурсам. агар иҷозат бошад, хай та ай хонаи дугонаат биромадӣ, дига хешидӣ, дига хай ина тухӣ задӣ, чӣ задӣ, бутам хушрӯ шидай, дига даатам бӯи наскӣ накадестай. ба инаи чӣ хе бугум? ҳамаш зуру ба ҳар ҳол не ки ман оли зангир нестам. бачаҳо мекунам ман тра дар авурда дар хона момам дар нишон дода. беи ҳама оли ҳамдигаримона хушрӯ намешиносем. чӣ дар корай? ба гуфти мо саросема нашидестем. та аввал як хушрӯ фикр накардӣ? чӣ? ака хай медонам чӣ гуфтӣ. гапи ман тра камтар нороҳат сохт. камтар ҳам не хушрӯак нороҳат сохту. лекин ба ҳар ҳол гуфтам аввал як хушрӯак фикр кун. як ба хулоса биё. мумкин хай ту мара дида ким чӣ хели шидӣ, мумкин кам дида погиза ҳуиш дода бошиву. лекин ба ҳар ҳол мегумда аввал як фикр кун. сарзада, ман ягон каса надидам, ба ягон касам ошиқ нашудам. тимболи пеши момаи ту умуман рафтанӣ нестум. ҳай кун. ту мегӯй рост квартира мерем ба ҳаму як бор тамом? як бор ба квартира равем тамом? сари хокд не? хонат мерем, либосота иваз мекунӣ, тараф хона мерем. рост мегӯй. ман тамоман дига чӣ фикр кардам. ту гуфтӣ рост хонатон мерем. ман хиёлам ту мада погиза хай майли гӯш ку. илтимос биё рафтем ки вақт нест, дер шуд. ай майли эне гӯш ку. тари боша ваҳдат гиҷо мераи хонаи мо. то ваҳдат мераи меои ки саҳар меша. биё агане рост квартира мерем, ҳамуҷа ҳам либос иваз кунам мешава.
ба ман фарқаш нест алишер ба куҷое меравӣ рафтан гир танҳо ҳамин либосатро иваз кун бас тамом гап нестай охӣ гиргалиро занг занем хунукиро бине чист додӣ ҳай кун охир эҳоли бе охӣ гапи важна ема бояд гав занам занг задестай хар тезтар гап зан равем алло ҳа бачи мама чо кадӣ братан чо кадӣ да куҷоӣ ҳечи намираҳдим худа чо кадӣ ҳичи гуфтум я закаси вазмин ғалтия ду мошин дар кор будай дар рӯи шаҳрай закас ятиш ма димиш ту мерем закаса бизанем пула ҷошда бигирем биёем о майла каю бояд як ним соат пас таи доми як саддида бошем крентура мегирем ба сашаи варсуба мерем ҳамуҷа нахд 150 сомонӣ метиҳан мона во ништиягай майла шу неки ма камтарак кор дорум намеша дертарак бирем не намеша мон корҳои беҳудата шамол барем бихе биё эма ҳози наметонуме дар мошини модамай алло чӣ гуфтестӣ овозот наомадаст тай мегум наметонам ма ҳозие дар мошини модамай алло чӣ кор дорӣ омада наметону мегӯй ҳе бача овозит наомадестай ки ҷодӣ бачи мама чӣ дорӣ баланд гавза ки айда мошинот вана навсоз шид гап заку чӣ мегӯй чӣ кор дорӣ ки омада наметонӣ мегумай ма дар мошин одам дорум бача чӣ дорӣ баланд гавза дар мошинам я бевай мегум ма ҳози омада наметонам ки айда мошинот дар мошинам я бевай мегум мо квартира рафтесем квартираи ма кирата квартира мебарӣ овозот безеб омадестай я бевай аввал ира квартира бурдан дар корай я ним саат кор зиёд мекашада чӣ ба ним соат кор зиёд мекаша ӯ бевача хусрӯай ваяма мешиносуму кияй вай ма ира худам намешиносам тирай ки ҷо мешиносӣ начара номакиш чияй номи кӣ охи ҳаму беваи мошинат будагира номаш мулсилбӣ буд чӣ буд ҳозибес номи чияй тра номи кӣ номи тӯе ту дар бораи кӣ гап зада истодаӣ ном табгӯ чияй охи ки қатти гап задай давчаи ҷар ном табгӯ тамом кори мардакита хита қатӣ наке номи ма ҳо номи ман муниса алло муниса будай номуш чӣ овозот безеб омадестай мегум муниса будай мегум номуш номи ҳами бева муниса будай чӣ муниса кӣ будаю муниса муниса номи ҳами бева муниса беваи мошинат будагӣ ҳо номуш мунисаям бевара гиргҷон худаш тоқа ё ягон дугона дора не дугона надора худаш тоқай ва як хона қишлоқ мебарӣ не ки ҷоира қишлоқ мебарам то қишлоқ мебарам саҳар мешава ҳози рост квартира мебарам кора мебинем баъди вай мерем ресторан хӯрданӣ
баъди вай тамом. о куҷо вая ресторан мебарӣ суму санг расход мекунӣ аммо квартира мере ку хурданак ябора қайтон нафте сабой баре охӣ девона чӣ ба хурдани қатимон мегирем? мерем аму ресторанда мехӯрем охӣ. хай кора ним саат кишор накӣ дара тамом карда биё бо клиентҳои даст наравам мегӯм майла ман ҳаракат мекунам тезтар тамом кунам. майли хаёш мо да барори кор. майла раҳмат тидам барори кор. сағира я вақт клиент қапидай ки вақт нест сайда. ноширкит бачи мама. ирам я ҷура маю хирам бачи мама меган я вақти клиент қапидай ки шунидам ҳама гапҳое ки ту задӣ тамоми мамлакат шунид мефаҳмӣ. ӯ гапи паста намефаҳма. ура бачи мама меган ура зеҳниш кундай барои амуқа баланд гап мезанам. чӣ хел? биё бисмиллоҳ. инаи ҷалбосои ма ҳамаш ай дар иҷа ҳичи нестай ку? намедонам. унав ки ҳамсоямон хонаи амакиш дар туй дошта ҳамра гуфтам хай биёй ҳамиҷа ягон чӣ ба хита бигӣ пуш бира аяфт шуморо даст додему оринҷ қапидайда. баъд ҳозир мо чӣ кор кунем? намедонам чӣ кор кунем. хай ҳамита мерам охӣ якин бора ҳама 100% охӣ. чӣ хел ба ҳамин афта ту тарабхона меравӣ? ин хел намераванд охир. хай чӯкада ягон ҷошкандагӣ нестай. хай рав аз ягон ҷурат гир. ай ҷурам? рав аз ягон ҷуратай бародартай гир. бародарам? ҳа. не ая ҷура ая бародар пирсидана чизи мардум зебандае некем яке ба мегира шарманда. гумушки тари гап ҳамада нагӯ. ая каза чизша пирсидана анде мерам 70 сол тирмада мешинему и гап ҳамада нагӯ. ма и кора намекунам неа. хайр ба чӣ кор кунем? хай мери нара бетима хидим мерам ози мерам айра ая духтара сабой мекунам мезанем мерем мо хидмон беурам тимода дар кор нест я одаим бонакувак. чӣ хели бе ман мерай? уҷа мара файрод кардагиям тира дар уҷа ҳеҷ кас намешиноса. бо як каса сабой мекардай. ҳа роста мегӯй. на уҷа тира файрод кардагиям ку амура ӯ духтар мора дар кор неста мо ҳардмон мерем. хай аз ягон ошнот гир аз ягон бародарат гир як рӯз мепӯшӣ бо баргардода метии ку. матра бо гуфтестам ки аи кори паста кардана ма мерам 70 сол кунҷи турмада мешинам и кори паста намекунам. ира бин охир ба и аф намешава ба тарабхона равем. чӣ кор кунем агане? бача чӣ зур омадай ма и кора мекунам намекунам охи и кор мара дар кор неста. ту чӣ намефаҳмӣ? тра чишмат карай намешнавӣ? гиргалӣ кучкар омаде саянаки ма чӣ хали кунам? худо кучкараш бо кияй? кучкар ба сари пили мошинша омад. охи нав кучкар омад ак чӣ кор мекунем? ма бояд як ҷода баҷо шам дарам. хел бошад дар ягон ҷо баҷо. майли ма як ҷода баҷо мешам гӯш ки агар яке кучкар омад мара пирсид ку ту бугӯ ки ваяй гиргалӣ бугӯ балниса касали хабаргирӣ рафтагӣ ай бугӯ нестай иҷа ҳичка нестай бугӯ ай балниса дер меоя бугӯ калити мошин боша бугӯ дар ҷои кор чай мошин хидиш дар таи дом фаҳмидӣ? ма ки ҷода баҷошам ҳамиҷа ҳайкал шам ҳамита не даруни ҷевон даро агане бо дуруни шифане даро гиргалӣ ассалому алайкум духтараки хола. салом хайна алайкум. мо омадем. хуш омадед. ба шумо ки лозим? гиргалӣ дар кораи ман ягон кас нестай? чихе нестай? мошиниш дар поёнай. чихе ӯ нестай бо ту меги нестай? ман нафаҳмидам чи омуни бузург шидай ки дар осмон пайдай бирафтай ҳа? Чӣ? гиргалӣ гӯш кунед мара. ҳа алишер дар ҳамин ҷай. мошин дар таи хона. охи дар таи хона. калид боша балниса хабаргирӣ рафтай.
به تو دیونه چی؟ تو من نفهمیدم چه کلید با خبرگیری میته بلزن؟ اولی بس دیوونه همارا алдараш кади бугу ки дар хона ҳеҷ ка нестай гиргалӣ бугу балниса касали хабаргирӣ рафтагиай ана калид бошад дар ҷои корай мошин дар таги домай фаҳмидӣ ку бугу ака гиргалӣ нестай больница як касалира хабаргирӣ рафтагиай мошин дар таги домай а калид боша дар корхонай гиргалӣ имрӯз намебиёя агар биёя ҳам дер мебиёя больница дай? бале дер ки биёя ман вақт надорам ждат кунам неки гиргалиро бугу ки мара занг бизана майлаш фаҳмо хуш омадед бахшиш ки дозадам ба синтона майлаш як бори майлаш дига до свидания майлаш хуш омадед бай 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 бое гиргалиро бугу шифанера навармада маҳқулам буд ба ҳамети лапашан қариб буд ки ҳамара ҷазир мекарде харияд ки ҳаваи даррав намефаҳма агар не оли ҳама кор хит мешид ота ина ман хонаи гиргалишон омадам гиргалӣ дар хона нест мошин дар таи дом дарош маҳкам худаш ҳами калӣ дар дасташ больница рафта касира хабарги кадом касалишон або ки гуфт мада хонашо дуромадам ям беваш мада гуфт ой хона дуромадам як бевай чӣ гапе гуфтед қайб қади ҷанг шам о дер меомадай ҳамонҷо бест агар кота гиргалӣ худаш дар қапу мехурд дар красовка мешакидам хайрат ки дар қапу нахурд ҷурагарӣ дар нахо одам ҷура шархелӣ кунад ҷамъо мара давондисай баъд аз он хона мебиёй ота вай духтату ха буда хона ота мегум дар ҳами безаним як хона будам бевашан ахмақ чӣ гуфтести бо беақлӣ не шӯхӣ ота шӯхӣ майли ота нол миём гиргалӣ я бидром мегум хонатон не падар чизе гавра гап шудисан алло лолаҷон ҳамуниса корҳоят чӣ хел шуд корҳо ҳама вайронай лолаҷон чӣ вай одами ёфтагиат шарманда кард не ба ягон кас занг назад ба ҳикмат занг занам не одами ёфтагии худам нағз соз фақат як камбудӣ дорад сару либоси ҳарҷоравӣ надоштааст дар ин шаби ба кадом бозор рафта ба вай либос харам медонӣ чӣ ба мағозаи абдулло рав вай то 11 кор мекунад аниқ мағоза дар куҷо аст тарафи зарафшон ба ман суроғаашро равон кун ман ҳозир тез рафта либос мегирам вақтам намондааст тамоман дер шуд ба паёмат суроғаашро равон майлаш раҳмати калон майлаш хай бисмиллоҳ муниса ты дар ин ҷаи бо ман тара кофта гаштам алишер илтимос гап назан барои чӣ ту ин қадар бисёр гап мезанӣ чӣ ба охи ман ты дар як хабари хуш дорам хабшин гуфтам хабшин рост ба мағозаи абдулло ҳай кун тез кун ай барои чӣ барои кӣ барои ту сару либос мехарем ай бешӯхӣ ҳо бешӯхӣ рафтем илтимос хай табош ай чӣ бане уфе вай ту медонӣ ҳама мағоза дар куҷо аст ай чӣ бане медонам ова майлаш ҳай кун тамом гап нестай мада ки либос бихарӣ ту
خیلی هیجانه برای کفای کارو چم بله رئیس نه اون کارگر بیای در جای کار خونه اینجا خارمی آمدی خودم گرگالی؟ چه؟ سوزی چیزی؟ دایجاکو چیکار میکنی طبقتی؟ تو دای جاوکو چی میکنی؟ ما تو را گفتم کو در مغازین کار میکنم اینا مغازینی ما خوش آمدی همینجا چون میگنی ای سهر آمده زنگ زده؟ اوخه یک کاری شخصی داشتم میدونی که من به فایده زنگ نمیزنم یک کاری شخصی داشتم کاری شخصی خودت یا کی ای کی؟ کاری شخصی هر دمونه هر دمون بیا رفتیم گم زنم من یک گپی مردکی گم زنم گپی مردکی؟ در توخگی؟ گپی مردکی در توخگی گم میزنم خیلی مایلک من اسم هر گاو زنم اینجا خطی تو گم کنم خطی ما بیا رفتیم اینجا اسم اینجا نبیست ما میدونی برای چی گفتم مردک بوره بیو کم زنیم دینه ینگم تونو بوده کی بوده ینگم تون؟ ینگم تونش کیه؟ خیلی زن چینم داشت نامش موضوع نه موضوع چی؟ بدونی خطی کی بود؟ خطی بانکچه اصلی ما بانکی اصال تو دو آدم تو کسلی؟ بانکی اصل نه خطی عروسی ما درازه که چینم داشت؟ نرگیس خطی موضوع چی خطی نرگیس اومدن در اومدن این دیگه موضوع چی ینگم این خطی گیره و نوله کرد واسیگم دیدم سوخ ینگم دا گیره و نوله کرد که ایش مختار گرفته زنگوی ما را جواب نمیده مسکو توی خبر کردم توی دا نیومده خن نوی کنی همینجا دا دیگه توی دا خبر کردم توی دا نیومده و توی دا تو گفتی وای شاو تاش مرد کو توی ادمینی چی گفتی؟ و چون دیده چی؟ انا بعد همین اوتای وای مردن کو اوتای شام مردن دا پاشو نگریزن دیگه توی نمیشه ادمینی میشه انا اومد میگم من با همه جوره تو در چوه زدم مقصد به همه تو بده او دینا انا برای همون خکو دیگه اومدی خگیره و نوله کرد من گفتم پروانه کرد همین من در پای میدرم گفتم همین من گرگالی را بمیارم پیش شما باید هم دیلم نسوخ دو گودکک تا دیلم سوخ دو گودکک دادا جان گفته گیره دوران من گفتم من نیتم دادا جان جورم های دادا جان گفتم ولی نشونش میتونم گرگالی را خیلی گودکو گودک نداری گودکوی کیرت دیلت سو هر بودک ندارن ایبان یک سال گذاشته نه بودک نداریم یک سال هم شده تو شد بچه ایبان یک سال گذاشت وقتش میزنی وای من رکیم من سرگزش میگیرم چخیل نشیده بودا این صد سرگز هم بگیری وای در مرکز خواهد و در دهود این دیگه حولی وای دیگه حولی ای قوریستان با سرگز میشه خیلی باید در مرکز خواهد من در دهود خواهم باز آدم ها با تلفن شیده است من با چشم دیدم که با تلفن هم خیلی عمیره دار که استیان بودا زنان خورا این یا بچه را ما با چشم دیدیم که اگر دوبار نشینوندن بودا کار نشینوندن گفتن این بودا ایتای این بچه گفت نه ایمان دو مش در طور کلی هم بچه دارم گفت اوه ایمان این ایمان کو همین انالیزای دکتر کو تاش نبرو ما که همین بودا همین بودا من با چشم دیدم همین کورا دختر در خود شهر هم بچه در خود دیوار بچه چوردی شگیرون میکنه در اینجا دختر تریجی شگیرون میکنه کو همینا دور شده استن شیدن اولام گلستان تکی باشیم من در دیگه اولی خوام من در دیگه اولی خوام من در دیگه تو در شهر هیچ خیلی گپا میدونی چی همین دیلم نکشیده خیال میکنم که همون دروغوام و خیلی دروغوام گرگالی اگر وہ دروغو میشن من 500 سو میدونم 500 سو پل داد تو پل گرفتی اوه من پل نگرفتم من گفتم که نه یانگا جان گفتم خیلی نکن من خفه میشم گفتم خیلی پل من دروغ نکن گفتم او گرگالی جلوی من گفتم خیلی پل من نرز نمیبینم گفتم این پلک شما مدامتن حرام من گفتم این ریاکاری میشه این پرخری میشه گفتم پل من دنتن گفتم ما تو مسلمونیم کو مسلمان درست نیست خیلی پرخری نه خکو گرگالی تو در مرکز شهر یا که خشلاق دار کجا خوی تلفنات هم نمیگیریم مرتبا زنگ زدن اخی یا بارمی زنگ نزدی تلفن بعد داشتیم چیکار میگیری مرا قطی کوچکار چی میکنی کنفرانسیا میکنی زنگ زدی گپ خطاب بود چی ما کوچکار دا ای گپارمون کوچکار تمونو چیکو وای ما از در مرکز هم کارتیر دو خی گوش که مرا شهر دکی باشی شب روز با تاکسیات کرد سری خود نمونی ما سر برنخ میگیرم میرم خونه بایا خونه بایا راست میریم ایرپورت فرودگاه خشتومانت میاد او چشم میومده خشتومانی تو خشتومانی ما؟ او چشم بوم میومده یا؟ او بوم میاد انا بوم میشه توی تماشا ما میگی بیزه که بیرون نمیدی یک تاکسی زدیستم
اومدن یک از پل برو وردو و میره تخمشون بعد که جوی میخواه بگی بعد تخم میره رفته تاکسی را من کروز پیدن میرم کاروچی پلم میگیرم میخوای کاروچی هم خیلی با کورش دمه خالتی باید ما برام این حتی کدومی بخوری دارم که گوتا ما کاولری خیلی خونه رفتیم دی بوس نیست بیو بریم مطرح بانی بوس بر مطرحی تنو میمون کسر لی بوس میخواه خیلی گنده سغری بروزی دا گرگالی همین نمیدونم همین تمکن بجرد فقط اسم میخیزم هیچ گم نیو پس گوزم میکروفونا قرد کدگی نه پس گبزن نه گوش کمارا تو زن گرگالی و آنی جون درو تو خودستی کم میتن ارنگ و درنگ میتوری خودستم دوروما بعضی وقت میخرم خیال بگیرم معلوم هم چی خویدن نیستن اون سر در جوش اوخی؟ اوه در جوش هم خب بیو رفتیم خستم برو که بخره نه رفتیم یکم فقط گبی معلوم که خودا نمونی فهمی مثلا فهمیم گب یا خوب این سال که باشم که رئیس هم گفت نگم بیا تست بیا رئیس مرحمت همه 100% اوه کرتا شد دادگی ها؟ اوه همه 100 خیلی شورم شد نه کافه کارچه خودش میکشه خب من انا مغازینی ما راستی گپ چیزای زنونه نداره دا نباشه یکم چی تو فکر رحمت کالون برو اومدی گرگاک ها اینا پوشیدی کن یک گیرگارد ها کن یک توپ خور چی قطنگی تو دگی در تنات بروکت چرا این خیل است؟ سوزایکو هیچی سوز نیسته کمتر ای طرف بیا ایتای بروکت چی داری؟ اوی چی ندارم ایتگی چی خیلی چی نداری چیزی داری بروژه تا برار بپوش این کاسون بروکای یه گرگالی هیچ کار نمیکنه 100% من نمیتونم دیگه خیر نخود تو استاگی بروکی کلاسیچسکی بریجا پوشی ها؟ بخوای وای سیدنی ماشین ما سیدنی بگرفت نداره یه آدم اومده به همه دختر میتن شما چو کردیستی؟ ما خودم برورم بکش بروکتا برور بریجتا که خودم برورم شا تو قطعی من شوخی میکنی برور وای پس ماما میکنی؟ اینجا همه کلینتوی اینجا جوی جمعیتی به شوهرای چی؟ جون یک مینوت دوزی من خودم میرم میفهمونم گفتم من نکشی خودم میکشم شا بخب کسم بخب اینجا بیا چی دار داریم؟ نمیکشی برجت ایتی هم برو بخوری من نمیتونم کشیده ولی چی نمیتونم بکش؟ من ایزو میکشم بگو چی ایزو میکشی؟ من ایزو میکشی بگو آخی چی دار داری؟ خیلی نمیدونی این روز دیگه پا بگم ایتا تپوشک نداشته چی؟ چی خیلی از تحت تپوش نداشته است؟ ای زنک تبگی ای شلقم زنک تبگی امارا شرمنده کدیه عادت تپوشک پوشی نداره نمیپوشم خیلی نه خود مردک تپوشک نپوشد اوخی فلش هم تاره خیلی چیکو کنم اوخی دارین شما تپوشک دارین برین یک سرخی خشروی گلدارک شا بیارین نه یه سرخش تو چوکادستی برای سیاه خوش رو شب گی بیو برین یک سیاه شا بگیرین بیارین التیماس خب هازی یه مینوت ویروس او رئیس اینجا بیا اوزی وای اینم میشود است کو؟ او میشوه کی گفتی نمیشوه زبی داشتن؟ ها با درجهش گرگالندر نو گرگالندر خای کاری تو تمام برادر ماشین بچینو مرا انتظار شو من حاضر میام تمام اگنه با او گپای ما گپ زدی دو نبرویا کدوم گپو بو پگا سحر قدیفه شد میومو می دل جانم زدی مال بیو سا ما وعده کرده که ما دو نبرویا خب کنی حساب کنید طفلی مالینت نشان پیوس ماسکی شدی انا اپا جان خختان آدمی شینوسه حکو گرگالی هم شاگرده هم برادره گفتم که مادر اجا کلان شدگی هکنم روی خوچیری همش آبتون کدیم اپا جان 1440 تومان شی واه این قدر قیمت خیلی قیمت اپا اینجا همه برنده تو میدونی کجا در اومدی اینجا را مغازه عبدالله میگن اینجا همه برند این خیلی نمیشه اپا خای اگون چه ارزون کنین اخیر وای ما 2 ساعت در کره تمام اینجا جایی وایش نیست اپا همه خریدی که پوشیدی تمام من نفهمیدم شما را خای بیا یگون بالو کنیم یگون بالو همون را نمیشه بعد 2 ساعت ما میاریم اینجا همه کامera زده اپا کامera نه نمیشه این خیلی گپ نیست من چی جواب میگم تا اگر ساعتم زالوگ بتیکو ما هیچ کار کردن نمیتونم خای بیا اینمی 100 سومون از زالوگ میمونم بعد 2 ساعت میارم شون اپا جون
охир вай дӯсти шумоай ку хай биёен хай илтимос дӯстиву не ке мохӣ ошногӣ савдоай апа хай биёед ягон бало кунем баъди 2 соат ман Хай. ҳамаша бармегардонам хеле ки боша апа ман як фикр мекунам чӣ мекунам ман як фикр мекунам 2 соат гуфтӣ на Ҳо. апа агар ки 2 соат ки дигар кунем ку залобтон месӯзад апа медонам тамом хай тамом рӯи хотири шиносӣ аё майли хай ман не Майлаш. намегуму вале ман хай бо гургак да занг Майлаш, саломат хоб бошед. апаҷоно 2 соат вақт дорем биёрен ки о майлаш раҳмат хоб майло вирус ҳамиҷа яъни хуни дугунат ҳо ҳамиҷадай расидем хай майла агане ба тайёр кадай кирта тавхӣ ҳо ҳозир мерам тез мепӯшум мебуром маро хай интизор кар. шидагане майлаш гап неста майлаш хай яка худо медонад хушрӯшиданаш яка тайёршавӣ занака худат будонда и баи рафтагиш ай и сараяку и пеши хони бачи мамашунайку ай мо пеши хони бачи мамашундем бемаямура бино охай уй ки бирем охи хай бигзарзонар охи ай гиргалияй тинҷӣ бошадай шавӣ алло алло бачи мама киҷодӣ меша сози братан дар хонаем чӣ буд вай найтари пеши донтон айку найтари ҳама хонаҳои заминаки айку о чува чӣ буда намтари ая хонаҳои заминакӣ дорам пеши донтонда охи намиҷадам ма пеши донтондам намебурӯи ман ам пил табитам охи кадом пила қарзира чӣ охи қарзира қарзира қарз гирифта будам ку рӯз қарз пурсидам барои наво мошини кӯчкаршона харидана қарз пурсидам гуфтӣ надорум хай биё саг медизим метмад ба о саг биги биё ки охид накунаку фаҳмидам даёдум омад ана ку оз як аз ма да $100 додагиай ҳавая бо расходиш накунам ки бирава биё битам ҳарчи қарз камтар майле гӯш кагани гиргалӣ ай хонаи мо дуртар бира устар бра ман миём ози худам пешуд омай пеши донтона дур бо истарак бирам хай агане намиҷа ябараки да хонаҳои тари ябара айку ман ҳамисидаем агане айдон биромадӣ ҳей ростаки биёй намиҷая тарафи янимагӣ да местам ҳамун ҷабес ҳозир ман миём майла давай тез биё ки берун хунук кай майли намондида бозӣ кунем биёя пила битам даи бо ягон рӯз дига пил мегирам ҳамин кӯчкаам дар дилу ҷонам зад ба амеди ҳамуду пилаш ҳар рӯз мея пили мошин бачи мама омаданаш ҳами янимагӣ дига аи янимак иҷо меша биёен апам дар хонаи дурунгиай чӣ апаи ту дар хонаи дурунгӣ дар хонаи дурунгиай ман пеши апаи ту бидуром намедроӣ ма пеши апаи ту дуромада чӣ кор мекунам чӣ кор мекунӣ ту намедонӣ не ту бафше киҷо омадагӣ имайна ҳамин ҷая братан айна ҳамро ажда дорум бачи мамай я одами дига касам ажда дорум ҳавая мебинам мерам айҷа наомадам ту дига каса интизорӣ бачи ба пеши дали мо омада парол мезанӣ парол чӣ хали парол майлаш хайр ягане бача гудак парол пеши апам дуро мега гумушка ҳамин ҷа янимагӣ бирам
дафша бо ягон балора ба сар наёрам. братон чо кади? Сози гирак, саломатиё хуба? Ама зуда. Кору соза. Даи шави мегум? Охай шави ам боша гуфти яъни маги дар пеши хона яъни ман беомадам яъни маги хай кори хуб кади. Оварди? Ома ина. Зинда бошӣ. Туғрияям айна. Меша. $100 бозша туғрӣ мекунам. 100% папа хана фаҳма. Дизидагим пула. о саг хай бо мебари ҷош да мемонӣ да. Хай короче гурҷон ба алоқа дем. Фаҳмиди? Бема айти я чиза пурсам. Чира? ҳами ҳунау хунае ку? Хунае чия ина ҳамунҷа? Ҳамун хонара мегӣ? ой намудар ҳамунҷа чия медонӣ ҳамунҷа чӣ гапай? Ӯ хона я бобоякай. Бобояк? ҳами ду духта дора. бовар ки ҳами духтари калниша шуш сарш додагиай. бовар ки сар додагӣ? хуб бераҳашид. ҳамун духтари калниш бераҳашид а? ин ҳами баъзе шаҳо миян ин ҳамиҷа мардакҳои бегона иҷа парол дора. 3 бор мекунӣ дар ҳуй меша. фаҳмидӣ? ол бугу дар ҳуйшавиш паролиш 3 силфа? 3 силфа мезани дар ҳуй меша. яқат медроӣ. наузубилло чӣ замона шидаем? хай гӯш ки вай коро чӣ хали шид? охир занг задӣ гуфтӣ клиентай да байни гапи хабар гуфтӣ як клиентай зафирата биёр марам нимша бигирим тирам нимша гуфтӣ бизанем то уҷара пулмон метаку. ина ман ҳози қариб тамом кардам. ҳози мерам ним соат пас кора буд мекунам миём. ӯ клиент мешина тира ниёга карфари тира то ту кай ай пентхаус ай гостиница мероӣ ака мошинима майда буд ма гуфтам ту зафира дорӣ бигирем закаса дикаса бурем ки ту қаннуз бузор кади ӯ бурафт месташ дад када. ту корани то кадиу та боша. майлаше гирг ма бирам ки ях кадам мекушанма хонада. хай давая. ният ба кори хайр. дидӣ парол 3 силфа мезани ку яқа ма рафтум гир. майли гап нест ай бошия. майли сағирача 3 силфа кад шавкара каши дурост диромада хаёли ман миём. эй худои тайёршавии занак наход як либоса ҳамин қадар пӯшия. во ана тамом ман тайёр шудам рафтем. хитаи тарӣ кадӣ ку? чӣ? нашид? соз не нормально. ин хел бошад рафтем ки дер шид рафтем. и ба и хали формаи ти хали чӣ хемешаи? и да шариат равои ти тари форма кадӣ барои чӣ ти хитаи тари карфар кадӣ? барои тарафхона рафта ҳамин хел либос мепӯшанд. хайр рафтем. алло ҳа самир дар куҷо расидем? мо аллакай омада истодаем баъд аз 10 дақиқа мерасем. хай агар корҳоятон бисёр бошад хай мон ягон рӯзи дигар вомехӯре. рӯзи дигар? о чӣ хел рӯзи дигар? мо 10 дақиқа пас мерасем. каме тоқат кун. хотири ту фақат камтар дигар тоқат мекунем. майлаш хайр. хай майлаш. через 10 минут они придут. камтар тезтар ҳай кун. чӣ қадар сустӣ? то ту мерасӣ ва ё хеста мераванд. чӣ хели сусти соз рафтестем ку светофорам сир хайози светофора мегзарӣ я сади чанд сум мезана соз рафтестем итида гта нестай ку мози мошина бизанем ягон ҷода бифурем я дига ша бигирем бизанем бирем нормально нами тарафтестем бизани бимирӣ ай зона пайдо намешӣ. и ҳаётай зади рост тамом мебарам манаҳта маҳкам мекунам барам гуруд мекунам. ҳоз мерасем ками дигаш мон газа ҷиқида ҳай када любой кас метона оста
ба тоқат ба қонун ҳайкадан кори ҳар кас нест. Сабук шидан беҳуда намеган. Сабук шидан осонай, вазбин шидан қиин. барои чӣ меган санги вазбина он намебара? рост мегӯӣ. назди ман биё, мара гӯш кун. ҳа алишер, медонӣ чӣ? илтимос, боз мара дар пеши онҳо шарманда накунӣ. номи ту Суҳроб ва ту мулобачаӣ. чӣ хеле суроб? ту чӣ ба мара суроб мулобача гуфтӣ? мулобача гуфтӣ аки яъне ма ҳози уҷа мерем мулобача гуфта ҳичка қатима гап намезана? ман номеро ягон каса намегирам ва ҳичка қатима шинос намешава? ту гуфтанӣ ки мара мулло гуфта қатима дига хушругав намезананд духтараку давудурум. чон мара дар бораи муллогӣ ама хушрӯ намефаҳмам. яке мара пурсан. кун, агар ягон чӣ пурсидан ягон чиз қироат мекунӣ. вай хатя ба ягон оята медонӣ? аки медонам як нимта оята хушрӯ намедонам. хай нияти ғусла бугумуд гӯш мекунӣ? не ман чӣ кор мекунам? хез рафтем тезтар ки ваё нахезам равад. биё рафтем. зуд бош равем. Красивая фотка. ҳо ана онҷоҳанд. рафтем. Вот и они. ассалом. салом алейкум. Созен хубен шумо? Ҳама соз? Муниса шинос шав. Нина шинос шав. Муниса, ба фикрам шумо Суҳробе. ҳа, ин кас Суҳроб. суроб. ها سرابم гузаред шинед. охи гузашта шинед. ها سرابم мешинам. ҳози пешхизмат. барои дер карданам ман аз шумо манзарат мехоҳам. ҳеҷ гам не, худатон соғ саломат омаден. ҳамин бас. ҳо, медонӣ, ҳозир тамоми шаҳр пробкааст. зуд расидан намешавад. барои ин қадар дер кардем. бале дуруст, ҳозир мошиндорҳоам бисёр шудагӣ. ин бача номаш кӣ буд? Суҳро буд ба фикрам. ман ин касро бисёр ба кадоме монандӣ карда истодаам. шумо ягон бародар надоред? аз шаҳри ваҳдат бо номи Гургалӣ. не, ин кас умуман ба шаҳри ваҳдат нарафтаанд. роста мега. ман тамоми умрам дар ҳамин душанбе гузаштагия. ин хел бошад ман аниқ монанд кардам. хай мумкин. лекин вай одам ба шумо ганда монанд аст. агар ягон бор дидагӣ бошед, як умр як ҷомаи беқасам мепӯшад. дар сараш ё кепка ё тоқи он қадар дар ёдам нест, лекин бисёр одами шух аст. ба пеши ман бисёр меомад вақте ки ман дар ваҳдат кор мекардам. не бародар шумо мара ба кадоме аниқ перепутат каде? не хайр самир, дигар худат чӣ хел? кору бор, хонагиё? соз мо ҳама хубем. ҳаминро мегум ту худат соз ҳастӣ. охир ин қадар хароб шудӣ, тамоман дигар шудӣ. мегум дигар одам дар пешам истодааст. хай зиндагӣ да. алло, банкачи ҳастам? охи наргиз? гали да занг занг заданаш чия? ай пеш рӯбарӯ гап задум қатиш кор ҳалай. гуфтум ку кор айрӯи миллион кор ҳал. некем саҳри шод ая додам ма ака хилат пил намегирам ку. некем шод ая додам роя. ака мо ут хидем ку охи. шуд сар моро интизор шед. тамом гап мурд. гап мурд. 100%. хоб майли.
анам хел мо бо нина шинос шудем. пас аз ҳамин ман гуфтам ки ӯро дигар аз даст надиҳам, ки ман аллакай як бор дӯстдоштаи худро аз даст додаам ва барои он ман чанд қадар азоб кашидам. намехоҳам дигар азобро бинам. хай кани ягон чи гап зан суҳроббой. ба фикрам наомад суҳроб буд. хай дига ман чӣ бугум? ту ин қадар бисёр гап мезанӣ? соли ту чияй? соли ман? саг? фаҳмон, дига савол нест. соли ман дар ин ҷо чӣ дахл дорад? хубаш дар бораи кори борат гап зан. корҳояш чӣ хел? корум соз. ҳамин ҳар шав трас зада, шав то саҳара трафарет зада. чӣ хел аз шаб то саҳар? дар марказ. охи муниса гуфт ки шумо мулло бачаку? чӣ хел? ман намедонам суҳроб ё ки муниса дурӯға гуфт. ай нея, роста мега муллоюм ҳози вақти аблава сар шидагӣ нестаю хи рӯзона бачааку баҷо мешавам ба дига ҳар шав то саҳара амита никоҳ карда мегарди траса ба траса трафарет зада гуфтестам ку яҳин мефаҳмем ки саҳар шида ай никоҳ ба ин никоҳ хай чӣ хелай медони ку ҳози хай майлаш шумо ҳардуятон кай шинос шудем? ин немишав. ай як сол пеш. асал аллакай як сол гузашт. ман хаёл мекунам мо нави намишав шинос шидем. як сол гузаштае? як сол пеш? ҳамин ки ман аз ту ҷудо шудам аз байн як ҳафтаам нагузашт ки ман дарав бо суҳроб шинос шудам. значит дарав? ҳо дарав. дарав. охирин суҳроб ба ғайр аз мулогияш соҳиби компанияи калони таксиҳо ҳаст. кайҳо боз кор мекардааст, ман ҳам инро намедонистам. ӯ бошад ҳар рӯз дар паси дари мо 101 дона гул оварда мемонду мерафт. мо намедонистем ки ин гулҳоро кӣ оварда мемонад. дар фикр будем. ногаҳон як рӯз худаш ба назди ман омаду гуфт ки ман ин гулҳоро оварда дар пушти дари ту мемонам ва мехоҳам бо беҳтарин гул яъне аз пеш бо ту шинос шавам. ман дар ҳайрат задам ва дарав ҷавобашро надодам. охир бояд ман фикр мекардам. аз байн як рӯз нагузашт ки ман бинам дар таги хона ҳама бо гул бозӣ мекунад ва бинам гулҳо ҳар тараф чош хӯрдаанд. баромада бинам дар паси хона як кам аз гулро оварда рехтааст ва дарав дар девори ҳамсоя навиштааст ки жизнь моя подумай поскорее. ҳамин хел 3 рӯзи дигар 3 кам аз гули дигарро оварда дар пушти хона мерехт. иначе ман худама мекушам. боз гуфт ки агар ман ба ту лозим бошам омада маро наҷот деҳ. пас ман саросима давида рафта бинам ки бандидор аллакай дар гарданаш овезон. он гоҳ ман ҳам давида рафтам, бандидорро аз гарданаш гирифтаму як тараф партофтам. пас аз ин ина 1 сол мешавад ки ману суҳроб якҷояем. ягон бор ҷанг нашудаем. боре ҳам дар байнамон нофаҳмӣ нашудааст. рост ҳам мега. бешӯхӣ ту барои муниса чанд кама аз гул бурдӣ? дар пушти дараш холӣ мекардӣ?
мардум дар пеши падезашон шебен рехта роҳро соз мекунанд. Ту бошад як кам аз гуфтӣ хай қоил шудам, бовар кун. ҷоҳил ки шидӣ дига чӣ кор мекунӣ? вай вақти ҷоҳилӣ буд ҳарчи дарав гузашт рафт. хайрият ки дар ҳақиқат ихали шидагӣ нест. агане ба иқа исрофи кардагӣ мебурданд, моро дау дунё раст ҳакмона мебуроварданд. Ты представляешь, Нина, он целый КамАЗ рост цветов бросил около дома Муниски. Вот это понимаю я любовь. У меня просто нет слов. о бахан бахан худо хоҳоли таам шифо меёвӣ. Чӣ хел? Шифо? Барои чӣ? як вақт ман намтари ранги ту баланд баланд механдидам, табассум мекардам, дандонои ақлам дар ҷояи қафо метофтад. дава хандидан. ба рафтам ба наву беморхона рафтам, табобат кардам. ин айрӯз шифо ёфтам. барои намқа мегум баланд баланд биханд, та ҳамоли худо хоҳад шифо меёвӣ. шумо соли навро дар куҷо гузаронданед, Самир? шояд як ҷоя гузаронем. мо наметавонем. Ту чӣ намедонӣ? Мо пагоҳ ба Россия меравем ку. ман фаромӯш кардам ки шумо бояд пагоҳ равед. лекин ман розӣ будам агар як ҷоя мегузарондем соли навро. лекин афсӯс, ман меравам ку. ҳамин хел нест, Суҳроб? ихай ман бушана медонам, ҳамин қаша медонам ки дар Эрон бензин арзон аст. чӣ? бензин? чӣ фарқ дорад дар Эрон? нархи бензин чанд аст? охи вай, мо дар бораи гузарондани соли нав гап зада истодаем. чун? Суҳроббой, ҳоли ту ист? Ту гуфтӣ дар душанбе калон шудам? ҳо, дар оилатон боз ягон кас ғайри ту илми исломӣ дорад? ҳо, ма бобим, отам, ҳамам ҳай пишмон тоза. номи туро кӣ мондааст, Суҳроб? номи мара бобо калонам, бобои Абдулло. яъне номи исломӣ аст гуфтанӣ ҳастӣ? ҳова чӣ бане? ман ҳам кам каму беш илми исломӣ хондагиам, лекин ҳеҷ дар ёдам нест ки ягон ёри паямбари исломӣ номаш Суҳроб бошад. ман медонам ки Абубакр, Умар, Усмон ва Алӣ. ана Суҳроб номи кӣ бошад? Суҳроб ин номи яке ай чор ёро нестай. Суҳроб ин номи яке ай саҳобаай. саҳобаова? лекин ман ҳам номи саҳобаҳоро ҳам медонам. не ки ин ном бошад. хондагӣ нестам? дар ягон ҷо ту дар ягон ҷо ягон саҳоба ба номи Суҳроб шунавидагӣ нестӣ? не, нахондам. ба мемори кама ту мепира бихонӣ, ба ин вақт ай ман намепарсидӣ? ҳа, дуруст. ман ҳам пурра хондагӣ нестам. Суҳроббой, боварӣ дорам ки шумо бисёр хондагӣ ҳастед. конечно. як савол доштам ба шумо. агар мумкин бошад саволамро диҳам. ҳамчун нохонда аз хондагӣ мепурсидам. гуфтанги агар одами нағз бошад, барои дигаро хубӣ кунад, хайр кунад, лекин намоз нахонад, вай савоб мегирад магар?
албатта вай барои корои хайри кардагиш савоб мегирад. бо вай иҷа дар ҳақиқат фаҳмидан дар кора ки вай чӣ хели одамае ва барои чӣ кора мекунад. чӣ хеле мегӯи одами нағзаи хубӣ мехоҳад, вай бояд аввал хубиву нағзира дар худаш бояд бикунад. вақте дар худаш ки хубиву нағзӣ накард, вай чӣ хел дигарро да хубӣ мекунад. муҳимаш ана ира фаҳмидан дар кораи аввал. худо медонад вай ба дигар касо хубӣ мекунад ё не. чӣ хеле ки мегӯянд ҳар чизе ки худат надорӣ ба дигарон дода наметавонӣ. масалан дар кисат пул надорӣ, як аз дигар аз ҷо пул метӣ. вақти одам худаш хушбахт нест, дигар касро хушбахт карда наметавонад. вақти ту хубӣ ба худат намекунӣ, бо ибодат дили худатро тоза накунӣ, пас ту чӣ хел ба дигар кас хубӣ карданӣ? ту аввал айби худатро ислоҳ кун, худатро ба роҳи рост мон, пас ёрдам ба дигарон кун. ман ҳамин хелда бародар. хайр самир, ту худат чӣ хел? корҳоят дар куҷо? ман айни ҳол 2 моҳ шуд бекор. ба россия равонам. дар он ҷо бачаҳо интизоранд. ширкати навамро дар он ҷо кушоданӣ ҳастам. агар 500 сим дига авҷа гузарад, ашоти телефон як 300 сим дига ойлики вирус минус кунум. ини неким кастума дер кард. 100 сим дига ини залокиш месӯза. ҳая бало када пули зангириро ҷамъ карда накарда. ҳамеша биён ака холият биён. маромак. хай ба фикрам вақти рафтанам фаро расид. чӣ хеле ки гуфтам аз ёдатон набарояд. ҳамин ки ба россия рафта расидем, як ҷобаҷо худамонро карда ва ба туямон фарёдтон мекунем. меоед? ҳа, насиб. хайрият. муниса, шабнишинӣ бо ту суҳроб ба ман бисёр писанд омад. ба ман ҳам хеле маъқул шуд. хай агар намурем, дар насибамон бошад, боз дар тӯи арӯсию домодии самир ва нина якҷоя сарҷамона мешинем. албатта. ҳо ҳамин дунё ба охир нараса, ҳамаш меша. самир, як дуо кун. падарам аз хона занг зада истодааст. дуо? чӣ хел ман дуо мекунам? дар ин ҷо одами хондагӣ бобои мулло суҳроббой кани дуо кунед шумо. мо паго роҳи сафар дорем. марҳамат. ҳа суҳроб, самир рост мегӯяд. кани як дуо ку дар ҳаққи навхонадорон? дуои хай майли биё, илоҳи омин. вай ҳо илоҳи омин. ободии макон, хайрияти қадам. илоҳим инами ҳар дакша тоҷикистони азизи мо доим инамита тинҷу амон бошад ва ба инами ду ҷуфти муносиб гуфтанем ки дар оянда осмони тоҷикистон ҳамита шукуфону беғубор бошад ва шахсан барои инами ҳар душ инами ду ҷавоно гуфтанем ки роҳи сафар доштиянд. тоҷикистони мо инамита сериву пирӣ то абад бошаву боша. амин. аллоҳу акбар. тамом дига. дар ҳаққи ҷавоно айда дига дуои хуб нест. амин. дига барои ҳамдигарат ҳаққи ҳалол шиде.
исто суроб худаш медиҳад. ай не барои чӣ маҳоли ҳичӣ нахӯрда Ай. мо худиш бита ҷим шин. барои ман мушкил нест ман худам медиҳам биё не самир исто суроб худаш пулро медиҳад. биёр ман медиҳам охи майли не ама садай гӯш кун самир шумо ҳарду ба ҳазур баромада равед мо ҳозир аз ақибатон меоем. нина пайҷом эй ту даматагир ҳамаро шарманда кардӣ фақат ҳагӯй ман худам пулашро медиҳам. ай чӣ ба тайтани ҳама метӣ мониш ваюам биёян файрод чунки ёки биёян иҷа чунгу бас мекунем бойдодагар ҳамаша мета хайр бисёр рӯзи хуб буд хинк хай самир шумо да барори кор гап нестай боши раҳмат шумо у тараф мерен бале хай гане мо и тараф майле суҳроб ҳа як дам истед аз шумо бо як чизи дигарро пурсиданиям дар дилам намонад шояд шумо ҳамчун одами хондагӣ ҷавоби дуруст дода метавонед ҳаракат мекунам ҷавоби дуруст диҳам ростияш ман гуфтаниам ки ман мехоҳам хонам ва такя ба худованд кунам мехоҳам аз бандаҳои ба имон бошам лек наметавонам ман мехоҳам ақаллан ягон чӣ бошад бо дастам расам ягон чӣ бошад ақаллан нарасамам бо чашмонам бинам ё бӯй кунам бӯяшро ҳис кунам пас шояд ман эмонам зиёдтар шавад шумо ба ман чӣ мегӯед суҳроб барои бисёртар боварӣ бар худо пайдо кардан ту чӣ мехоҳӣ гӯӣ ки ягон чӣ бошад ки ту бинӣ ё ки дастат расаду ё ки бӯяшро ҳис кунӣ шояд пас аз ин боварии ту қавитару мустаҳкамтар шавад ҳамин хел бале ҳамин хел ман ба ту як мисол мебиёрам кани акнун кани ту ҳаракат кун ба ман як ҷавоби дуруст де майлаш мисол ту айни ҳол гуфтӣ ки кор намекунӣ пас рӯзи дароз ту чӣ кор мекунӣ дар хона ё дар ягон ҷои дигар рӯзи дароз ман бекорам дар хона мешинам филм тамошо мекунам тайёрӣ ба рафтан ба хориҷа ва ба мошин рӯзи дароз мегардам фаҳмон акнун ту тасаввур кун ки ту ба мошин рафта истодаӣ ба ҳамон мошини худат баъд ту аз тарафи вай ба роҳи садбарг бояд ба тарафи гӯем ки султони кабир рафта истодаӣ ба бозори султони кабир баъд ай тарафи нуҳум бошад ҳаракат кардӣ дар ахбор мегӯянд ки бо роҳи садбарг наравед ки роҳи садбарг имрӯз раҳмаҳкам аст кори таҷҷилии роҳ рафта истодааст ту
ту ҳаминро фаҳмида чӣ кор мекунӣ? да ахбор бале да ахбор. дар садбарг пробка мегӯянд? хай бигзор ки пробка. хай ман ҳафтум кати тоб мехӯраму ба калхози россия султони кабир меравам. о барои чӣ? ахбор ба гуфтанд ку ман шунидам. тамом. ай ҳафтум ту мегардӣ? охи барои чӣ ақаллан ту намеравӣ як бо дастат қапида бинӣ? ё бӯяшро ҳис кунӣ ё ба чашмонат бинӣ баъд бовар кунӣ. суҳроб, ман шуморо фаҳмидам. фаҳмида бошӣ ман хурсанд. раҳмат суҳроб. ба шумо роҳи сафед. раҳмат. саломат бошед. алло, лолаҷон. ها چی خیلی شد؟ шаб ҳамин хел гузашт ки ваҳ ту афти самира медиди ку? ваҳ ман ҳоло бовар накарда истодам. намедонам ин хоб буд ё ҳақиқат. хайр ман хурсанд ки ту ба бовар мақсадат кун. расидӣ. ҳо раҳмат ба алишер ки маро дар ин ҳолат танҳо намонду дастгирӣ кард. кадом алишер? саломат хел бош. кадом алишер? ронандаи таксӣ? хайр аз номи ман ҳам раҳмат гӯй. ҳаҳо. майлаш хайр. куҷо майлаш хайр? ҳозир ман дар пеши хона даромада либосамро иваз кунам. агар ман ба ин афтам ба хона равам апаам маро мекушад. ҳеҷ гап не. биё ман дар хона. ҳа хоб. салом гӯй. алишер дугонаам ба ту салом мегӯяд. саломат боша. майлаш лолаҷон саломат бошед. майлаш хайр. хайр ҳозир ман меоям. ҳозир тамом дига мада ҷавоб? ҳозир ту маро ман ҳозир тез даромада либосҳоямро иваз мекунам. баъд ту маро рост ба пеши хона бурда мемонӣ. ана баъд ҷонат халос. фаҳмон значит ҳозир медроем хонаи дугонат мо ҳозир рафтесем? ҳо фаҳмон баъд айвай меброем дар авматра хонатон мебарам баъд ай омада ҷавоб. лекин алишер барои чӣ ту як вақт ба худӣ як вақти дигар бошад бехудӣ? гапа росташ як чанд қа пеш мара мошин задагия ва мағзи сарам осеб дидагӣ. барои намиқа чанд қа табобат ҳам кардем. қариб ки гӯем беҳуда баъзе вақт дороҳома мехӯрам баъзе вақт не. як хел вақт ки фоида мекунад бисёри вақт фоида намекунад. ту чӣ гуфтанӣ ки ҳо баъзе вақт переключатся мекунам. бечора фаҳмо. ана дар пеши ҳамин дом исто. кадоме ин амида? ана ҳаминда исто. ман зуд рафта либосҳоямро иваз мекунаму мебароям ва ту маро рост ба хона мебарию бо ҳамин тамом. тамом бошад тамом. агар не таи ҷаҳози хони дугона таям ба даи хони хитон мерем. ҳо фаҳмон. о хайрият. ана ман омадам. ай либосҳои дига кади ку бо? ҳо охир дар хонаи дугона ман либос бисёр мемонам. ӯ палто малтот ки ҷошид? ҳо охир дар ҳамон ҷо аст. дигар вақт даромада мегирам. хай майли гӯш ку карочи ҳама кори ту буд шида? ҳо ака корои ту буд шида боша ма ҳозиртра бояд хонатон барам тамом. ҳо охи мара хона мебарӣ? мада ҷавоб. ҳо хай медонӣ чӣ нами қарибгии тоус рафтана ҳами хонаи холаи ма қарибтара кард. дарав бидроем нами пишти мошин да як сеткаи ма амра битам сари дастакӣ ба бигардем бирем чӣ гуфтӣ? 20 минут манда дер мешаваду.
эй 20 минут да Хайр. тамом дига даравай 20 минут зиёд вақта намегира. хайр майлаш бурда мемонему баъд маро зуд ба хона бар ки ман ганда хоб дорам. майли гап нестай охи ман сергазиш мегирам да. хай бин боз накушимонам. хай рафтем. хо дошта боши хо рафтанги. майлаш хоб. эй одамо дар куҷоем? ин чӣ гап аст? ту дар мошини мо рафтестем. соат чанда? 12 шавай ку. охир ту гуфти 20 минута мерасем ку? ал 20 минут гуфтум 20 минут набудай. хай камтар дертар будай. эй мо дар куҷоем? кани ист як бор? кани ба ман гӯй? мо дар дараи ромид даем. дараи ромид? дараи ромид. дараи ромид? да дараи ромид. чӣ хели дараи ромид? мо дар иҷа чӣ кор кардестем? мо ба хонаи холашкаи ман омадем. ина навакагай хонаи холашка биромадем бо ина гашта рафтестем. ҳама 100%. телефони ман ку? телефони ман куҷо бошад? ман онро наёфта истодам. телефони ту? ина ма. телефони ман дар дасти ту чӣ кор кардестай? телефони ту охи кадом хира эқа занг зад дар дили ҷонум зад ванг ба гирифтам беззвук шкардам дар кисаам мондум. ваҳ аппаи ман 17 бор занг задааст. ҳамо аппат бидайда значит занг задаг. пашакат хичаячида. ҳозир ӯ мара мекуша барои тушида. бешухӣ барои ма як ҳаст мираи барои ма шарафай ку. вай бескани ку ман як занг занам. алло апаҷон шумо ба ман занг задед? апаҷон ман дар хонаи як дугонаам зод рӯз дошт. гуфтам як дам гирам хобам бурдааст. ана ҳозир бедор шудам. дар даруни такси омада истодам. ҳозир мерасам апаҷон. майлаш апаҷон ҳозир. не апаҷон дар хотирам ҳаст охир. фаҳмо майлаш ина ман ҳозир мерасам апаҷон. ина қариб расида истодам апаҷон. майлаш апаҷон. ҳа дурӯғ гузашт гузарондем дурӯға. ҳамаш бори ту шуд боз механда. акнун маро дар хона зинда ба зинда гур мекунанд. ту бо ман шӯхӣ накун. ту ҳоло қаҳри маро надидаӣ. соат 12 шаб аст. ту маро 20 минут гуфтӣ. мо дар ромид дар даруни як опели пусидагӣ рафтаестем куҷое. во ман даже намедонам ки инҷа куҷоҳай. бо чӣ истодаӣ? ту ки дар ҳаққи мошини хелӣ гуфтӣ ту бо опели мара мошин намеҳисобӣ? ҳо пусидагиай. фура гумша дига рӯи корчарута дига қатӣ фуки қоқи дем бор набинам. Чӣ? ту ки дар ҳаққи мошин маетарӣ бигӣ фура гумша. тара садқаи намхели кондисионери ранги кимралов гарм кунад. чӣ? фура гумша номард. не намефаҳром. ман дар ин раҳ ҳеҷ каса намедонам. ба кӯҳо мерам? ана авая медонӣ дига зунук табиги дам назан. фори дастат. хай гапи ростай. дар мошини пусидагӣ боз чӣ гӯям? ту боз сар кадӣ? сари хокат бигӯ. да даҳани ту ма ҳоли бе? фуро гумша ай мошини ма. намефуром. дига фуки кишота қатӣ рӯи паҳмад набинам. намефуром. фуро гумша ай назари ма. намефуром. тара садқаи намхели ҷои гарм обод чӣ кунад. фаҳмидӣ? ту як курнамак бидай барои ҳамин қад даҳани тиқа калони бемаъниай аи даҳа ягон гапҳои хуб намебуроя охи ки та лаву даҳаш тит шидай. фура гумша ай назару мегум намефаҳмӣ ту? одами ҷои гарму обода ки қадрша надонист ӯ митинг ташкил мекунад. фура гумша ҳозир бо даҳами дуруни мошин ма митинга ташкил накунӣ? гумша ай назарум. пшт пашҳолвон. не гуфтам намефаҳром. чӣ кор мекунӣ? намефаҳром. ай немега тра соли чӣ ай? ба соли ман ту чӣ кор дорӣ? хай бугу охи ма тра мегум чӣ кор дорум 10 солат. соли ман мурғ.
ана дидӣ ту я мирғ бо гавзан шидӣ چی؟ фуро гумшай мошини ман мирғ фуро فهمیدم خیر تمام اوپلی تو از لکسوس و مرسدس در خوشروتره رفتیم که با من دیر شد این ساعت 12 رفتیم ماشینی تو بهترینه زوره رفتیم ана дидӣ охӣ бо даррав гапа истол мета тоба кардам случайна соли отат мор нестай نه سال اوتام مرغای رفتیم ай мирғ шидай бугӯ тоба кардам акай алишерҷон гӯҳта охӣ гӯҳи занбур хӯрдум дигар дар ҳаққи опелит ҳичӣ намегӯм ана ба мерем мо ҳа воҳ фуро гумшагани фуро мада дер шиде خیر مایل شکای الشیر توبه کردم گوهی زنبور خوردم دیگر ده حقی ماشین دیگان گپ نمیگم رفتیم ана ин гапи дигар мешидай ку намита бемаймунизм ба хубӣ чӣ ай ай бо чӣ шуд худоё барои чӣ истоди кани мая брам бинам куҷо мерай дар даҳани чӣ гап шид ана кӣ расидем боз чӣ шуд илтимос мара натарсон чӣ шуд соат 12 гузаштааст чархи қафо кафидай дамаш полни бромадай запаска ҳаст неки ма дамкрат надорум вай алиш карданда ҳозир худат баро алиш кун э мусулмон бе дамкрат ма вая чихе мебардорум мошина алиш мекунам меқатам неке гав мезадай э худо ту маро чӣ ба дар мошини ҳамин савор кардӣ ту ягон тумори касофатӣ дорӣ ҳамин касе дар мошини ту шинад ба касофатӣ гирифтор мешавад агар ман ҳамин тумори касофатиам дошта бошам ту худат одами касофатӣ ту ҳамира медонӣ агар ту ҳамин қасол чархи ман накафид ҳамин ту касофат шиштиву ҳаму кафид бо нигоҳ ка аҳамияти ай кадом тараф кафидай мебахшӣ аз қафои ту кафидай ҳамуҷа да як бор ту иштагӣ барои ҳам қамуҷа кафидай ай ту оли ҳамуҷа намештиву ҷа намекафид ан акнун чӣ кор мекунем ман ба апам гуфтам ки ҳозир мерасем акнун чӣ кор мекунем апа ман ягон каса нақапидам ман хоб дорум чӣ ман дар даруни мошин хоб намеравам ман дар даруни мошин хоб рафтан наметавонам нав ҳамин ман набудам хоб карда омадагӣ то ҳамин қишлоқа гапро кам кун ту гапа кам ки ту куркара бигӣ ховра ай боз чӣ гап шуд ту маро натарсон илтимос боз чӣ гап шуд намедонам ку бензин тамом шидай акнун чӣ мешавад ту хоб мекунӣ акнун бе кондисионер хоб мекунем дигар чӣ кор хай кондисионер ки кор накуна магарам қафода бигзарем дикаса ачон када хоб кунем да чӣ ту пеши ман омаданӣ дар қафо матра ачоқ кунам фори дастат ту мехоҳӣ ё саҳар да мурдата бирорам ё ачоқ кунем хоб кунем интихоб ки кадомша интихоб кардӣ ачоқ намекунам исто биё мо дар мошин хоб намекунем ҳамун хонаи холашкат гуфтӣ ку анамҷа мерем хоб мекунем нее кадоми ҳамун холашка охир холаи ту пакетша бурда будӣ ку аз рӯи пакети ҳавай мо дар ҳамин аҳвол задем мерем дар хонаш ба ҳузур хоб мекунем ма ту
қатӣ ту қати ма хонаи ҳамун холашка бирам о этия бур афти хит табин ҳай этия бур афта андом табин эти биё моне ты чокадести ты ихели ҳоли ваё мара мулобача гуфта мегардан ма қатӣ ты саат 12 шав хони во медром медони во чӣ хит мекунан чӣ қариба ма кора хит мекунан во ту фариштаяку не ман де ҳамин ҷои худам да хов мераму уҷа намерам мефорад намиҷа хов кун намефорад матра нақапидам худое мо дар куҷоем дар кадом деҳаем дар раи ромид даем намедонам дар ки ҷош хар кубин гирду навота намедонам охи ранги гури лаҳад вори ҳама ҷо торик ҳой наму чия тофтеста ҳой на мачити ҷумъахонӣ дар раи ромид пешмачити ҷумъахонӣ дем исто дар раҳи ромид масҷиди ҷумъахонӣ ҳо ай дар инҷа хонаи холаи ма ҳай хонаи холаи зулфияи ма гӯш кун мара худа дар мошини пусидагит хоб кун фаҳмидӣ ман ҳозир ай мошини ту мерам хонаи холам да ба ҳузур хоб мерам чӣ хел фаҳмидӣ мери бира ма шикамам серай майлаш дар мошини худма майлаш қан ма занам мери ман бира рафтам. боли мегардӣ миёӣ ку ман намедонам ту вори чиркака хоб рав ба ҳузур ман меравам хонаи холам ба фикрам ҳаминай хола о холаи зулфия хато накарда бошам холаҷон лаббай кист онҷо дар бевақтии шаб ин манам хола дар хона мардина нест исто дар ҷот ман мунисаам холаҷон манам охир мунисаям муниса муниса охир маям муниса ҷиянтон ту дар ин бевақтии шаб дар ин деҳаи мо чӣ кор мекунӣ не холаҷон мо қати дугонам ҳамита гузашта сабдем ки ногаҳон балони мошин кафид дар мошин бензин ҳам тамом шуд ман гуфтам шуморо хавотир накунам лекин берун хеле хунук аст ман маҷбур шидам ки ба хона биёям о чӣ хеле ташвиш о ту ку духтари худам ягон майда фикр накун духтарам дугонаатро ҳам фарёд кун ӯ дар берун хунук мехӯрад дари бевақтии шаб вай дар берун нестай холаҷон ӯ дар даруни мошин хоб карданро нағз медидааст дар даруни мошинай духтарам ман боз туро фикр кардам дар ин бевақтии шаб боз бо ягон бача набошӣ не холаҷон шумо маро медонед ку ай мунисаҷон духтарам кани ин тараф биё як бор афту андоматро бинам муниса ҳо муниса дар ҳуяе ҳа иҷади ту барои чӣ ту омадӣ ҳамун холат ҳабугӯя ки случайна да ягон ҷо бензин надора ма дав берун хина хӯрдум агар не хо мерафтум дуруни мошинда муниса лабай холаҷон ин кист хола вай ассалому алайкум холатай ту кистӣ муниса ин ки чӣ хема киём ма ҳамун одаме ки қатиш раҳда омаде сабдем чархи мошин монкафид бояд мошин да хоб мерафтам мошин хунук шид нома чист номи ма суҳроб суҳроб ҳо муниса чаро барвақттар нагуфтӣ ки бо суҳроб омадаи духтарам садқаи номатон садқаи пайи қадамҳоятон биё ба хона гузар духтарам биё суҳроб чӣ ба омадӣ ту дар ягон ҷо шишта наметонӣ шарманда кардӣ мара кори шидагишӣ мекашӣ дашай ҷазник табгӣ барои чӣ гуфтӣ ки номат суҳробай чӣ барои чӣ ту худат гуфтӣ ку кадоме тира напарсид номи ту суҳробай
ما گفتم در طرف خونه میریم نامتا سهراب بگو تو باشی نامتا در همه سهراب گفتسته با نمیگی تو طرفخونه را نامی تو سهراب چند بار گفتم ما اکی جو میدونم در هم ماشین خواب میکردی چرا به اینجا اومدی ما هم خواب میکردم در ماشین ما هم اینجا چی نیفتم اکی چی اومدم گنده کندم بردم دیولوشون نیمشه خوردم داخل که خواب نبود که خستم اومدم خیلی گفتن میشه که دمکرات دارم میبرم ماشین ای میبردارم خلا ماشین نداره چخلی بنزین چخلی دمکرات خیلی گفتن میشه اوخی های پرسیدن در کورای که ای بلو هزار برای چی میگن اوخی خیلی شید خب که نوما نکرده ایما حاضر شما چای گیرید خوراک هم گرم می شود. بیایید خلا من خودم میکشم باور کو سهراب جان مونیسا دائم درباره تو گپ میزند. ما بواری دارم گپای نغز بدگیست ها فقط تعریف میکنم ها فقط تعریف سهرابی من این خیل سهرابی من اون خیل. مونیسا جان کنی گوی دخترم چرا تو درو نگفتی که تو با سهراب بستی؟ تا ماشینتون ویران نشود به خانه من نمی اومدی؟ کنی گوی دخترم در این شبی در دههای ما چی کار میکردید؟ در این نیمی شب ما هر دو طرفای شما دا گپ زن سهراب جان شرم ندار ما هم در وقتش یاش بودیم تا نصف شب عاشقی کردن میگشتیم. در این دههای ما یک درخت است کهنه درخت است درختی بخت نام دارد. نزدی امو درخت آمدید؟ باور که خولا مغزی گپا گپ زدید ایکی جو فهمیده؟ همه آدم پسرم از تجربهش گپ میزند. ما هم در یوشی با یک بچه همسایه و میخوردیم. به نزد آن درخت بسیار میرفتیم. من خیال کردم که با اون پسر یک جا میشویم. لیکن وی زنی دیگر گرفت. من باشم شوهری دیگر کردم. من در این سین و سال رسیده سالهای جوانیم رو به یاد آورده حیران میشوم که خوب بیعقل بوده ایم. برای چی خلا؟ آخر اگر عقل کار کنه دخترم وای بیچاره درخته. ما آدم یک آدم میتواند تمام درخت روی دنیا رو نابود سازد لیک تمام درخت روی دنیا به یک آدم زیان رساندن نمیتواند. وای ها خودشون به ما محتاجند. اگر ما درخت رو آب ندهیم دخترم آنها خشک میشوند. همه خینه؟ درست برای همین میگویم که اول عقلتان رو کار فرمایید و بعد سین و سال رفتن عاقبت پشیمان نشوید. بله درست. کنی گیرید بچو خورید یک وای چیز. خاله جان گپ راستش ما همی شما پرسیدنی بدم که ما بودو در همی خونه تون یگان جدا بنزین ندارین؟ کمکا کم باشم میشوه. چخلی بنزین دمکرات خلا ماشین نداره ای کجا تو دا بنزین دمکرات میاره؟ ای دخترم تو خالت رو با چشمی کم نبین. ماشین هم نداشته باشم لکن بنزین در خانه هست. چخیل؟ او من دویژوک دارم کو. برای اون من بنزین صرف میکنم. 5 لیتر هست بچم کفایه. کنش نمیشوه. ای وای چی خلا یکی ما بودو وای هم دارین دمکرات. وایش چی بچم؟ وای برای نهی ماشینه میبرداری با چرخ شعلیش میکنی کو خیلی که گفتن میشه ده ماشین بردارک ده او خیلیش هم هست. همسایم ماشینش رو در خانه من میموند. نیمی اسبابش در خانه من است بچم. ای بشوخی؟ ای ای تباشه بیا خلا بریم بتیم اگه نه؟ مایلش دخترم تو چای نوشیده ایستا ما حاضر میویم.
холаҷон, барои чӣ ҳеҷ кас дар хона нест? язнат бо писарон ба тӯи хешомон рафтанд. Паго дар он ҷо тӯй. Паго рӯзи никоҳ будааст духтарам. келинро меовардиам паго. барои ҳамин ман гуфтам ташвиш накашида имрӯз бар нагарданду ман худам пага духтарам мегон чӣ пухта ба он ҷо мебарам. фаҳмо холаҷон. худат чӣ хел духтарам? апаат чӣ хел? модарат чӣ хел? модарат гуфта буд ки ба рӯзҳои наздик меояд. насиб бошад модарам пагоҳ саҳар дар тоҷикистон мешавад. аллакай пагоҳ? ҳа, пагоҳ. хай нағз духтарам. мавзунаҷон бо шавҳараш чӣ хел? рости гап холаҷон, апай мавзунам созаю. язнама ягон бор дидагӣ нестам. апа мегӯяд ки вақт надорад то дар ин ҷо то дар он ҷо. модарам барои ҳамин қадар меояд ки як бор ӯро бубинад. апаи ту ҳам духтарам якбора тӯйро сар кард. бемор будам, рафта натонистам духтарам. акнун мехоҳам як бор ӯро аз пеш бинам. суҳробашро дидему ваяш монд. лекин ин суҳроби ту ҳам фасонча будай. нее, хайр, суҳроб костюму брюки нав пӯшиданро дӯст медорад. чӣ хел костюм брук? ранги раисо ку? умуман дар куҷо кор мекунад ин суҳроби ту? не раис нест. вай кас агар раис гӯям ҳам намешавад, барои он ки вай 24 соат дар трас аст. чӣ шавҳаршавандаи ту магар трасавик аст? не, трасавик нест. рости гап ман намедонам. на мулогиш маълумай, на раққосагиш. то трасавик, то мебинӣ мошин устогӣ мекуна, бо ким чӣ дигар. ҳоло гӯй ҳамакора? ҳо, ҳамакора. хел рафтем, мошин соз шид. чӣ? соз шид? ҳо, мерем. чӣ хел соз шид? охайнам хесос шид. гирифтам чархша ба дамкрат алиш кардам, бензиншам рехтам. холаҷон раҳмат шумода барои бензини дамкрат то нагирифтам, обратно дар ҷош мондум. суҳробҷон, дар ин бевақтии шаб куҷо меравед бачам? шаб меистодед? не охи холаҷон, бо мо пага кори муҳим дорем, барои ҳамин рафтанмон шарт аст. рост кори муҳим дорем. ҳам ман ҳам вай. мо бояд то саҳара ҳатман дар душанбе шавем. суҳробҷон писарам, биё хай як дуо кун. дуо? не холаҷон, нақсар шумо худатон кунед ки вай. майли хубтар шумо кунем. илоҳи омин. сафартон бехатар, худованд роҳи сафедтон битиҳад, умри дароз, ризқи фароз. бачам дар дилатон чӣ орзуе ки доред ба муродтон бирасен. худо қушапиртон кунад. қушапир? қати суҳробҷон, илоҳим ҳар яктона тӯйтона бинем. апак қати шавҳаршам хушбахт шаванд. амин. аллоҳу акбар. бо холаатро фаромӯш накунед бачам. то ҳамин чархи мошинтон на кафат холаатро ҳам ба ёд намеовардӣ? омада истем. не холаҷон, ҳатман меоем. холаатро фаромӯш накун. аввал шумо. не, ту гузар. алло апаҷон, ман дар наздики хона расидам. дарро кушодамон. майлаш апаҷон, бахшиш. хайрият. тарсидам. фикр кардам ки имшаб саҳар намешавад. ба ту ягон кас занг намезанад? чӣ, ту магар сайги бесоҳибӣ? бале, дуруст гуфтӣ, ман сағирам. ман ягон касам нест ки занг занад. ана ҳамин хел. на бародар дорам, на апа, на хоҳар. аз хурдсолиам модарам бандагӣ кардагӣ. падарам ҳам аз думаш ҳамин хел бедуму дарак. ман тани танҳоям. бубахш, ман намедонистам. ҳеҷ гап не, ту намедонистӣ ку. зан чӣ? зан дорӣ? зан? ҳа. не, зан ҳам надорам. хайхе як духтарак ба хели шавҳари иҷора шудагӣ. дар як духтарак рафтем, нами қати ҷаҳонгир рафтем. гӯё шавҳар як консерт сохтем. гӯё ман шавҳар иҷора шудам, гӯё ки дар ҳақиқат ман вая ба занӣ гирифтам. то сари кӯчашона рафтем, ба вай духтар пили мора дод.
қисса кӯтоҳ ҳам хелӣ. А дар ҳақиқат не, ман зан надорам. чӣ шароит надорӣ? Не, гап дар сари шароитам несту. чӣ хеле ки ӯ рӯз шунавидам дар як чиз мегӯяд ки аввал мардум мега қарз мекард зан мегирифт, ба мега қарзам медод зан мемонд. ҳозир мега қарз мекунӣ зан мегирӣ, қарзат мондай занат рафтай. ам хеле мега. хайр ина расидем. ба ту роҳи сафед. яке ягон хизмат шид ку ту метавонӣ мада занг занӣ. чӣ хел? ман номерои хидмат дар телефони ту сохранит кардагиам. Кай? ҳамун вақте ки ту хоб будӣ ҳамун чен. номатро чӣ навиштӣ? ман ном нанавистам. ном агар менавистам аёди ту мебуромад. барои ҳамиқа ба ҷои ном навистам ай шаб то саҳара. беҳтарин ном. майлаш хайр. ба шумо хоби хуш. майлаш нағзмон хай асал. майлаш хайр. дара як хеле пӯшид ки мегӯй мада оташ мошин харидай. хайрият даф шида меодам. Oyna ma tarafı pişti dome muhi. O aynı tarafı rah istedi. Boş tom metre bu taraf. Oyna ma. Gırga kamu mat. Ne bir test pro. Oyna gırga kamu mat. Xob bozmayım. Xob mayli. Bacha test bir dersi test çimekini. Hay umadım kuyna ama sata. Ama ticay ucada dersi diyor bana makı test kilim. Kugulu. Dongo gıl ayodum bro madde sarosima kadi sar. Ne o var taksi totay der onar o var ki gıla kati. Roy kadi gıla ha. Oğay baya peliklan da gibi da to çık. Çıkılı peligı. Oğay baya aynı sarı somajda ayda marga bromada istay. Ta yo peligıl girifti. Ne yet de ona xelik fikir mekini. Yo da peligıl dodan yo çıkılı. Ne peligıl pelna dodan ma prosta ka ham dostumda xizmat karam gufte ista. با خشتمان این نگاه که ورزشگرا میآیند در ایرپورت گرو گلدسته قتی میروان پیشواز میگیرن هم خلاص من که دوست گفتم بدونن که اجازه زندگی کدستن شما نه به کلا تر کلا خوشو کار نمیکنم گفتم بیو که بدونن که خمون اجازه زندگی کدستن شما زن شوید خشتمان تا باید گل خطی پیشواز بگیری من برای هم گفتم گل بگی این همینجا یه زمان شده که اوتا بچه در خدمت نمیکنه بچه اوتا در خدمت نمیکنه من دوستی خود من بروچات کردم من خود مرد که نیستم که دوست من در راه بمونم گاب نیست همین روز اگر ایرپورت یادت میرفتیم چون میکنم اینه باز من ترا چی گفتم که روز ایرپورت بریم بکل گوش کن من ترا برای چی گفتم که یک جای بریم وای باور کنه که شما یک جای زندگی میکنین چه کارات کار میکنن ترا برای همو خا انا که هوزی میرین چیکار میکنیم خوش رو ایزون نکاش خماتا کو راست فهمیدی گویا که تو داماد همه خاندانی برای انا میخوام ها мавзун ту зиқ нашав ҳамаш нағз мешава мада бартум ку бабаю занг задӣ ҷони ма? бале занг задам омадестан мегам мошина дар пушти дом мемонем ҳозир расида меоянд хавотир нашав хуб шудааст интизор мешавем майли омадӣ ҳо салом наргиз бахшиш ки каме дер кардам хайр апаҷон чӣ кор мекунем меравем камеист язнаат биёяд аҳнабад якҷоя меравем язнамон меояд бояд биёяд ҳамин хел не наргиз ҳо ваям мебиёяд яку якбора кавалерта занг назадӣ чӣ буд номуш суҳроб буд якбора занг занд меравад қати хушномаро шинос мешавад пешвозш мегирад очамам хурсанд мешавад чӣ мегӯед ба гуфти шумо ман ӯро гӯям албатта кори нағз мешавад занг зан кани як бор занг занам хоб انا گرگالی با یک گپی دیگر گفتنیم تا دوستان با یک گپی دیگر گفتنیم خسور تایکو اوتای موضوعنا خسور باید میویا نه باید نمیویا ما همین گپ گفتنیم که یک تاق خسور نمیشوه اوتای موضوعنا او تو دا تاق خسور نمیشوه ای ما تلفن تا گوش کمرا او تاق تو دا خسور نمیشوه او تو دا به منم گاوزم تلفن تا بردار تامو الو
هو تمام گفتم گوی طرفی را بینه اومد گرگالی алло алло алишер духтар чӣ меги бо занг задӣ салом алейкум ту дар куҷоӣ айни замон ту ба ман дар корӣ не ман ирӯз наметонам рафтам модар дер шидеста ман гӯш кун мара ту мада ба ҷои суҳроб дар корӣ ман дарҳол сумашро медиҳам не ягон рӯзи дигар хайҷа буромадам зангт мезанам ба бегара мешава чӣ ту наметавонӣ ҷинозадам бе занг назан мырдада неудоб нашид овози телефон ты майли дав не ягон рӯзи дигар хайҷа буромадам зангт мезанам ба бегара мешава ҳози ман наметонам гуфтам ку ҳози ман ҷинозадам майли хоб ха буром айҷа зангт мезанам یه منوت پس پشتونه بشیم خوب چی گفته استبدم؟ چی خسته کیم چی بود کلامه در دهنی باوی و یا بیا رفتیم که درشت با گپ اومدم برو من رفتیم گفت наргиз лабай дилам хавотир аст ҳавай меояд намеояд омадастан ма зангшон задам аниқ гуфтанд ки меояд бале омадастан суҳроб ҳозир омада наметоин сай дар ҷанозаи бегоҳ ки омад ҳатман ба ҳама шинос мекунамаш با چی ای؟ ана язнатам омад бо костюми зард пӯшидааст ту духтар фу костюм зард язнамай не зан ҳам надорам хайхе як духтарак ба хели шавҳари иҷора шудагӣ як консерт сохтему ман шавҳари иҷора шудам ё ки дар ҳақиқат ман вая ба зане гирифтам то сари кӯчашона рафтем баъд вай духтар пули мурад дод گرگاک همه دخترت ده اومد سر و لباس خرید همون نیست گرگاک چیکاری کردی تو همه کورا روی خیلی جغل کردی ихай биё ношигри либосо дохӣ мемари ҳамин либосоте астин дига дамони ҳамин духтара богу ду се о хайрият ана ман омадам ай либосои дига кади ку бо охи дар хонаи дугона ман бисёр либос мемонам اون پالتو مالتوت که جوشید амуҷа дай охи ози камака гармтарак шидай охи خیلی مایلی گوش که کاروچه اما کروی تو بود شیده ها اگه کروی تو بود شیده باشه ما از تر خونه تون باید برم تمام ها اخی مرا خونه میبرد ماذا جواب ها هم میدونی چی نمی در قریبگی توس رفتن همی خونه خولای ما قریب ترک در آب بود رویم نمی پشتی ماشین در یه سیدکه امور ما بتم سر دستکی با بگردیم بریم چی گفتی 20 минут мада дер мешаваду نه 20 минут در تمام در آب 20 минут زیاد وقت نمیگیره хай майлаш мере мемонем мара дарам хона балки ма ганда хоб дорам ولی گاب نیست آخی ما سرگازش میگیرم ده хай бин накши морао хай рафтем خود داشته باشی خور رفتنگی майли تمام кино бучид охрон сана чами бо ура мы закончили кино бачо биёе кино бучид ҷумаев биёе бучид кино тамом Tamam. Bado sveti jaragi. Kinora poli tamam kada kinora. Poli tamam shit. Saat 6 همه روز ساعت چند تمام کردی 00 اینا این بوزی بخدا خیلی کیف اسپارت خریبا نه های پاشم بزرگ نه شگفتیم پاسن
биши акмал рафтем мо кино тамом шид раҳмат бачаҳое ки барои кино хизмат карданд бачи мама Суроб оператори филми Меҳмони Нохонда қисми 1 Шавҳари иҷора Меҳмони Нохонда қисми 2 яъне ина Меҳмони Нохонда қисми 3 оператори нами бачаҳай Суроб Шариф сартабарду раҳмат Суробда раҳмат актрисамонда Нозада раҳмат бадахшон омад ай хиди бадахшон омад раҳмат режиссёр монда Акмал Ҷумаевда барои хизматҳои кадагиш баҳри кинои мо ва раҳмат ҳам хеле актёри биштида мада ки ҳамин рола ма бозӣ кардам кино пеш рафтеста тамом сарбуланд бошед ҳама каса интизор бошед худо хоста боша бо давом ша эбе як ҳама сира бойнатам давай боше стопушка тамом ки ҳама сира бойна салом алейкум тамошобинони канали Ҷумаев ТВ ва фақат мухлисои Меҳмони Нохонда чӣ ба фақат мушкили зиндагӣ мухлисои мушкили зиндагӣ не мушкили зиндагӣ не кинои Меҳмони Нохонда беята хай камкам мухлиси гапи дигар мушкили зиндагиам ҳама актонда салом тамошобинон ана раҳмат ба ҳамаи шумо гуфтанем хай филма шумо диден дар ҷош тамом шид чене зурраста қувват тавоноӣ ҳамин хашатонистем ҳамин хаша кардем ба ҳамагон маълумае ки бе спонсор бе продюсер бо ризоги худованд ҳамин қадарша мо кардем иншоалло бо ҳаракат мекунем ки давомшам кунем видеообращение ма барои чӣ буд ки мехостум аз шумо пурсим мухлисон ҳамин кинои Шавҳари иҷораам аз шаб то саҳарам ё отдельно дига кино будам ба чанд қае ки шумо мехостен ва дархост кардем ки ҳамин кинои Меҳмони Нохондаро давомша бурорем мо ҳамира давоми ҳамин када буровардем ба Гиргалиеву Ҷаҳонгир ана ки дар оянда як кинои дига гирифтестем номуш Муҳтоҷи бахт аллакай ваям ним кадагием баъдаи Рамазон худо розӣ боша мо ура сар каданем аз бас ки агар ба хости шумо бо мухлисон агар ки биген кинои Меҳмони Нохонда дуроз шид бисёр шид мо кинои Муҳтоҷи бахта мекунем агар биген не мухлисои Меҳмони Нохонда ҳастем дар коммент бинависен иншаалло худо розӣ боша ҳатман мо уро мехонем дар ҳамин канал подписатсия кунем ана баъд чӣ гуфтани будам як сезони дига кадан мумкин е ба ҳамин халос то яъне ки Гиргалӣ оташе уфтам барое ки айра дурозиш уже бемаъне мешавад як сезони дига метонем бокунем яъне як комедияи вазбин дига кадан мумкин ана ҳамин буд ҳамаи муроҷиати ма ба шумо диско чӣ диско аёдам буромада ман д дона диска айхона запис кардам овардам и дар студия Акмал тааллуқ надора ягон дахлам надора нафас дар иҷа кашида нафас дар иҷа кашидам боша ай компютери худам чоп кардагием ина дидестем кинои аз шаб то саҳара ина оригинални диска инаҳа ё худо розӣ боша дар студияи Акмал места ё Акмалда метем ира дита мухлисо монда падарка каданем туҳфа каданем бо имзои худмо актёро худо розӣ боша беҳтарин комментарияра бо мо эълон мекунем кияй ҳамо одам бинависен ҳамира бурда дар хонашон метем дар ки ҷое набошад бинависен иншоаллоҳ ки бетуҳфа намемоне кадомира насибиш да ҳаст ҳавайда насиб мегардона дар канали ҳатман бояд подписчикои Ҷумаев ТВ сомонаи худам сомонаи сомо канали хидма кардагим номиш сомона Акмал бо описанида мемона будруен мухлисон фақат мепурсиде ки ака Алишер канали худат ина канали ма будруе подписатсия кунед силкада ҳаста дар рӯзои наздик бо видеои нав ҳамае ки ба иштироки хидмае дар ҳамуҷа мешавад худо хоҳад будруен мухлисои фақат ашадии хидм подписатсия кунед мара дастгирӣ кунед боқи суҳбатҳо бо дар оянда این دفعه ستوب کنی یاد گرفتی؟ ستوب کنی یاد گرفتم و توکل به خدا نکشیم کاتون کدام نه تا نکاس به ما چی میکنیم بس ستوب کن یا بود گرفتیم یک سه باقی صحبت‌ها در آینده ای سر مثلا باقی میگی رفت باقی صحبت‌ها در آینده ستوب کن